Чӣ ҳол дорен? Созин, хубен, тинҷен? Хоб, чӣ гап хабарай, бародаро? Ҳама садай? Ина, бародаро, ҳам пушти Гранд Каньон, кадоме ки нав дар эфири акаи Бобоҷон буд, ина ҳам пушти Гранд Каньон, бародарои азиз, ина ҳамун вагонои гуфтагишон. Просто иҷа дастед, нигоҳ кунед, сеткай, охрана истодагиай. Охрана просто ҳами дара ҳуй накардестай, бародароҷон. Охрана ҳами дара ҳуй накардестай. Ҳами дара ҳуй куна охрана, чтоб бачаҳо дуроян ҳаму дурун. Тамом, дига ягон гапи хабари зиёдтӣ нест. Просто зану гудаки ҳавай гирам, ба ҷои мана биёран, халос. Инаи ина, ин ҳамун вагонай. Ҳозир, як дақиқа, як дақиқа. Просто бачаҳо дар ҳамунҷо ждать доранд. Шохир вай бояд буроя, биёя. Салом алейкум. Ва алейкум бассалом. Ами занак, ами. Алло, салом алейкум, апаҷон, сози, хубӣ? Шумо оилаи ҳами бачае, ки ҳозир дар эфир буд, оилаи ҳамо одаме, на? Оз иномра Бобоҷон рӯй кард. Шумо дар ки ҷои ҳами Гранд Каньон қарор дорен? Бачаҳо ҳамун ҷо омадиан, пушта ягон сеткай, заборай, чия мега, намондесиян, дуромадаанд. Не, акаҷон, мо дар торговый центр Гранд Каньон, пеш ба мойка ҳаст, як база ҳаста. Ҳозир и бачаҳо тарафи мо дод засоз, ки агар якташа ҳамиҷа бинем, мо ихе дар иҷа то нахоҳем, мо шуморо раҳ додем. Э, бар э, апаҷон, илтимос, ҳамун бачаҳоро гӯ, ягон кас ягон кор намекунад. Просто шумо қати фарзандотон хезем, биё. Гуфтам, гуфтам, мегум, ҳамихе проблема, ҳамихе положение, ҳамин немегада. Ту агар ҳамиҷа даромад, ихе мекунум, ихе мекунум. Як бачаҳои гандая накард. Астағфирулло. Раҳм дар вуҷуди ино нест, ака, мазам нест. Агар дар ром намешудам, акаҷон, ман ихе дар ягон кас ромад намедадам. Шумо дар эфир қарор дорен, апа, ҳозир дар эфирем. Ин ман дар шуморо нишон надодестам, рӯтона намебина ишка, фақат овозтона мардум фаҳмидеста. Шумо, апа, ҳамин метонен ҳозир ҳамин гудакотона қати шавҳартон просто то пушти дара метонен биромада, ягон раҳш қати бироен то пушти дара, ман мегирам шуморо, мебиёрам, тамом. Майла, кор надорад. Пушти дарда мошин жда. Вай кияй шуморо зурӣ мекунаву ҷанг мекуна, чӣ мекуна? Кияй вай худуш? Я местоположение роӣ кунманда, ҳам шавҳарта гап зан, я местоположение роӣ кунаманда, тамом. Шумо просто ку буроем ҳамун Гранд Каньон, пушта вагон, сеткоай, ҳамунҷа даин шумо. Пеши мойкада. Симхорай, чияй, охрана меиста, правильно? О, пушти иними сурата нигоҳ ки, шумо дар иними ҷа. Ина, ман ҳозир як сурат роӣ мекунам шумода, нигоҳ кунед. Шумо дар иними ҷа боше, хезе ба иними ҷои мошин истодагай, ба иними ҷара буроен, на мошин дар иними ҷа шида дора шуморо. Ина, ҳозир як минут, ман сурати мошин, ҳамун сеткоотона, забортона роитон мекунам. Агар дар ҳамин ҷа шумо бошен, роӣ кунен ҳамун чиза, хезе буроед, тамом. Фақат буроем ба ҳамун берина, тамом. Ӯ одама гӯ, ки ягон кас ягон кор надорад аз шумо, ягон кас ягон бадирам ягон чӣ кардани нестем. Просто ҳамин шумо хезе ба ҷои мана биёен, халос. Ман худам дар иҷа ҷотон мекунам, беташвиш, ҳама садай. Просто шумо хезем ба як мошин биёен. Ӯ бачара гӯ, ягон кас тура ягон гапи зиёдтӣ намега, ягон чи. Ва кияй туда зулм мекуна? Чӣ зулм мезана та? Гуфтам, фаҳмондам. Эй! Акаҷон, ҳозир биромадам, бачаҳо биромадам. Э, проблема наки, гӯ ҳамун одама, ба худо қасам, вазъиятша безеб мекунам. Кия ёзда пешит гап ёд додесайта? Ҳамин дугона тагу, иними адрес, иними бача дар иними ҷа истодага. Хе, ба иними ҷара я илоҷ ки буро, иними ҷое ки ман ҳозир сурат роҳӣ кардам, иними ҷа да истодага. Хе, ба иними ҷара буро, иними ҷа нигоҳ ку, иними сурата як бор нигоҳ ку. Ҳамин сурат дар ту назд шумо ҳамин ҷа да, яъне иними сурата ай пишти забори шумо гирифта рӯй караган. Ҳамин ҷа да ин шумо дуро як бор сурата дуро бин, ҳамина дуро бин, да иними пишти ҳамин сурате шумо, иними ҷои шумо, ҳамин вагони шумо. Ай, ҳами хе, ба ини миҷара биё, мошин да ини миҷа жда дора тапа. Хе гудако тагир қати шавҳарат хезе биёй ҳамиҷа, ман ҳамаша худам дальше мебинам. Шумо просто ба ҳамиҷара бироен. Ҳами пеши шумо ҳами сурат. Тамом, биро. Эй, ӯ акара гӯ, ягон кас туда ягон кор надора, ягон гапи зиёдтӣ намега. Просто биро, ба пеши мана биё, гӯ, халос. Тамом? Давай, хоб. Алло. Салом алейкум, ака. О, ака. Лаба, лаба. Камерата гирён ку, ака. Чо кари, ёфтиша? Алло. Салом алейкум, брат. Соз, тенҷи, ака, саломатиёт хубай? Э, родной, гӯш кисун. Алло. Э, родной. Қати зану гудакат ҳаму болу бахча тагир, бухча мухча тагир, сувор шав, мошинда биё, тамом. Дига ягон кас туда ягон гапи зиёдтӣ надора. Телефона те да ҳаму дядя те телефона. Э, амак. Э, тағо. Не, телефона да ӯ тағои дигари те, да ҳаму тағое ки да ҳаму вагон айку. Соҳиби ҳаму вагон да. Э, дядя, ягон кас ягон гапи зиёдтӣ, ягон чӣ намекунад. Ту ба худои хеле фикро накунӣ, ӯ занака ҳар чирам нагу, ҷамъ ку, просто зану гудаки авай лоқ лапари авай гира биёяд, тамом. Кию ман? Ман кию ман? Ҳамин инсон ки мусайта боло нага, гӯш гава ҷоғ нака, ҳамин инсон дар таи қисмат кор мекунад, 100 000 ойлик мегирад, шуш 50 000 занаш. Чӣ проблема биё, ягон проблема дорам ки мехезем тари эфир мене. Ман хоб будам, дарак надоштум, омад ки картата бити ки яка сум мефармояд. Ози ӯ занак мана гуфтак, гӯш камак. Ози ӯ занак мана гуфтак, ту эй, гӯш ки ябор, ӯ занак ози гуфтак, ту чӣ хели одами, чӣ гуфтагӣ вая. Просто, ака, биё, гапа калон наку, гапи зиёдтӣ наку. Ҳамун занака қати гудакош, қати шуш сувор ку, роҳӣ ку, тамом. Ягон гапи зиёдтӣ наку дига. Ту мана мешиносӣ, шинохтани ту да ман важно рам нест. Гир ҳамун занака, мон ҳамин бачаҳо ба мошин гирам биёрам, тамом. Тамом, роҳӣ. Ба чӣ гапи зиёдтӣ задаси? Ман тура мешиносум, мӯи сарта боло наку, чӣ хели гап заняи? Чӣ гапи калон задам? Ту ай пушти дар якум гапи калона ту задагӣ. Ту фаҳмиди худо чӣ гуфтагӣ? Ӯ да Эй, ака, бо ман тура ҳурмат кардасам, хута ҳурмат ку. Чӣ ай вай ту вая мезанӣ? Тоҷик бесоҳиб ай, ту мезанӣ шуна. Мегӣ мезанум гапа. Охи, ту гуфтеси мезанум шон ку, ҳози гуфтеси мезанум шон. Ҳа. Ҳози ту дар ини миҷа гуфтӣ мезанум шон. Алло. Ҳеч хеле гап задеса қати ман, просто ҳамун занака қати шуш роҳӣ кунад, тамом. Иҷа ягон гапи зиёдтӣ неста, гапи зиёдтирам накуна. Тамом, саломат бошӣ, акаҷон, ҳазор ама. Просто ҳамун зану шура гирад, роҳӣ кунад, биё иҷа, мо масъалаи билет милетша бинем, биёян охи. Тамом, ба ҳеч о ба кафеи мана биёрад, тамом, ман дар иним кафе мина шиштагӣ жда дорам. Исмоил брат, ака, инами бачаҳоро чӣ кор кардиям? Мисол, 30 рубл, 40 рубл парса, мисол, зан зада, бо ёро ҳақорат кардиям, фаҳмидӣ? Унам зани Есем Шариф одамои лавай зан зада, мардума ҳамаро возбуждать кардам, фаҳмидӣ? Э, дашном накунен ишкара, ака. Ҳамин одам просто ай пушти дар чӣ гуфт, ман худам фаҳмидим охи. Не, ҳози бор, ака, брат, ҳози ҳами гапзанӣ ҳами амака, фаҳмидӣ, бо мана чӣ гуфт? Ман тура мешиносум, мӯи сарта боло наку, чӣ чӣ. И чӣ дар кор ҳами гапҳо нисбати? Тамом, родной ман, тамом, тамом, тамом. О, брат, лаба, лаба, ака. А. Яке дига бача ҳаста инҷада, инҷа мега ино кор мекунанд, сум мегиранд. Инҷа биё, документ надорам, фаҳмидӣ? Биё инҷа, бира бинем чӣ мегӯянд. Фаҳмо, ака, ман ҳам ҳамин қати кор мекунам, ҳаминҷада кор мекунам, ман инҷа кор мекунам, ака. Ҳамин омадан, гиря када омадан, ҳамин бача кор шуд, ро на бача гуфта сеоз ки қаши ҷанг дорӣ ку. Ман ҷанг надорам. Саломат боша, ҳазор раҳмат барои хизматош, ки тоҷика дар раҳ намондай, тамом. Ҳамин рӯза қати занаш нав документ надоранд. Охи рафтан посольство, ягон кас ёрдамшон накард. Чо кӯдак қати хона шаво бароз билета метони чанда эхе камбағал. 92 000, 95 000 ҳами қай билет. Ман фаҳмидум, билети ҳамаш ҷои 92 700 чанд рубл мешавад. Доса рафтан шуда, ака, разбор дар кор нест, бояд бираванд. Ҳами метони роиш, наметоним, охи мо ҷамъ мекунем, роиш мекунем. Охи э ака, вай дар эфир ҳози картаи ҳами бачара монданд, ҳами бача гапа худаш сар кард. Бачара метони, бачара гарагор шуда, просто бачара хестан, картаи бачара гуфтанд, ки як хеш табор мо дар рой мекунад, гирифтан, партофтан. Шумо да шумо занг заде, кадме занг зад, угрожать карди бачара, ҳақорат кард, оча, хоҳар, ҳамаш ҳақорат кард. Охи ҳозир иними эй, ҳозир ҳамун занак Як кас бия картата бигира, як кас дига да бигира, бигира, занг зад, ки очата фалон, хоҳарта фалон. Э, ҳеҷ ка оли очата, ака, алло шоҳида, оли ҳеҷ кавай ҳақорат, э, ҳеҷ ка ҳақорат накарда буд акша якумда, ака. Додари ҳам бригадир омада, тағом ман дар прямой эфир омада дидам, сини ҳами акай минай синиш мегӯяд, ки хоҳар табом очата. Охи вақте карташа мондагӣ буд, э, дия, дия, э, угаманис, э, угаманӣ, гӯш кисмана. Вақте ки ин ай пушти дар ҳақорат кард ку, дод зад, ҳақорат не, дод зад ба синею, уҷа ягон кас ина занг задагӣ набуд, уҷа пул ҷамъ кареса будан мардум. Пул ҷамъ карда будан, картатра бигиранд, э, тамом, темара киш калон наку. Ҳамун занака қати шуш роҳӣ кунем, қати кӯдакош, тамом. Э, мегом мегом накун, даҳана ҷамъ ку, ҳақорат накун, мегом мегом накун, тамом, ором гап зан. Чӣ гуфтасӣ? Чӣ ҳақорат кард мана вай? Шумо не, ака. Ай бача, кайф карисян ваю. Короче, нафаҳмидам. Просто ҳамун занака қати шуш гире биёре, тамом, ҳами темара кишен. Баъд вай дар кор шава, разбирать мекунем, гу пага рӯзона дар кор шава, мебиём, қаттон чақчуқ мекунем, гу просто то ози адреси ҳамина тия, тамом, охи. Лекин ака Исмоил, ино иҷата кор мекунад, сум мегирад. Ози пеш ай буромадани эфир ҳами занак худаш гап зад. Чӣ гап пайда уҷа? Ози ҳамун занак худаш якум қати ман гап зад, иними нав баъди эфир ӯ занак аввал гап зад қати ман, ба шумода ман занг задам. Ман суратҳои худат роҳӣ карагира роҳӣ кардам, ӯ занак да гуфтам, шумо да ҳам пишти вагоне? Гуфт ки о, ҳамиҷа да. Гуфтам, гуфт ки ҳо. Гуфтам, хезе брои, мошин шуморо ждать дора. Ман ҳозир қати вай гап задам аввал, баъд туда занг задам. Ӯ занак гуфт ауҷа чӣ гапу хабара. Рост, ҳамун занак ози ба ҷои мана хеза биёя, гу ба қатин чақчақ мекунем, охи проблема нест, гу хеле мегом пегому фалону фалон накунан, я вай гоида наметонам. Якумш мардак ҳақорат намекунад, чӣ ҳақорат дорӣ, гу? Шо, тамом, ака. Давай, бин, брат, я илоҷ кине, я илоҷ кине, ҳамун зану гудакша қати худаш гирем, биёрем, ба ҷои мана биёрем. Мо қати акай бобоҷон алоқа да мебирем. Ҳамун билетш 92 700 чанд сум меша, ҳамҷа ҷамъуш мекунем, ҷамъу гириш мекунем, билетша мегирем, роиш мекунем, мера бегап хабар. Не, Приморский метро да. Ина ман точка местоположение ма рои кардам, ти кафе Исмоила намедонӣ? Ина роид кардам, местоположение роид кардам, иними ҷа, иними адрес тоне гир, биёраве, халос, дига ягон иними хизмат ки брат, тамом. Тамом, родной, алло нигаҳбону, давай. Ман райони Василоостровский дум, роӣ кардам местоположение, давай. Гапзани рави алло, алло қасам, да чӣ бодам гап меза. Номи Алло, Алло худаш, эй тоба, биё чой хӯрам, ки тасм баланд шуд, худам қандум баланд шудагай, бо вай қати ман додувой дора. Чӣ дар кор гапу чапи зиёдтӣ, гум ҳамин гапу чапи зиёдтӣ, гапи зиёдтӣ як хара бор меган, чӣ меганам, хеле як гапай ку, гапу чапи зиёдтӣ чӣ дар корай, гу? Алло, э, дядя, салом алейкум. Просто ози бачаҳо рафтагиан дар пеши ҳамун вагони, ҳамуан, ҳамун худат бо як бори дига алоқада биро, қатиш гу ки ҳамун хуш рувак дар ҳамун такси шине, биёе, ягон гап гу, просто ягон гапу чапи зиёдтӣ накине, гу, халос, ака. Ҳамун зану гудаки авае хушрӯак роӣ кунам, биёя, баъд дастша чақчақ мекунем, гӯ. Дар ҳамин шавӣ биё, проблема накуне, гӯ, тамом. Мегӯм, ҳамун бачаҳоро занг зан, як бор худат хушрӯ фаҳмоншон, гӯ ки ӯ бача я намуд ҳақорат дора, бо я акашай додаршона, ман очаи фалонира фалон гапзан та фалон мекунам, гуфта чӣ карисай. Ай, хуб шон бугу, ол бе ҳамун занак биёд ба пеши ман. Майли, давай, бин, бо алоқа дем. Ҳамун занаки Москва будагиро ҳозир скриншотша роӣ мекунам. Ака, як бор занг зан инем бачара. Ман гап задам қатишон, қати заншам гап задам, қати худшам, бо бачаҳое ки уҷа рафтаган, қати ҳамаш гап задам, ака. Ҳозир гап задам, қати ҳамаш гап задам. Ту иними занаки дар Москва дар раҳ мондагӣ, иними номера роӣ кардам, ҳамин номер да як занг зан. О, салом алейкум. Эфир дам, ака, дава. Не, видео. Алло, алло, алло. Ва алейкум ассалом. Ози номерша да бобоҷон, ози номери ҳамун занака ина да бобоҷон роӣ кардам, ина номери ҳамун одама дахтам роӣ мекунам, зангш зане, гире, да Москва бине, да киҷо дар раҳмондагия, гирен, ҷош кунен, илтимос. Ози ина роид кардам, ина роид кардам, дидӣ? Диди, ватсап да занг зан. Гап не, сапашка, шерои нарем, ба худо. Давай. Ина, эй, занако ай Москва занг задан, сразу ҳамо апашкара адресоша гирифтесиян, ҷобаҷош мекунан, иншолло. Хуб, имрӯз чӣ гапай дар Москва? Занако дар раҳ мондиян, дар Питер занако дар раҳ мондиян. Эй, Аллоҳ худашак. Просто, брато, бесе ҳамун кора бинем, даш чақчақ мекунем. Охиёзи ҳамун зана қати шушу ҳамун гудакош биёян, ба ҷои мана расан. Нини прямой эфир да шиштагем, биёян, ба ҷои мана расан. Кадоме желание доран, прямой эфир набуроен, бачаҳо гирифтесияншон, мебиёраншон. Озӣ биёян, ба ҷои мана расан, ба иҷа чӣ гап хабара, ҳамаша мефаҳмем. Охи занак биёя ба иҷа раку чақчақ куна, чӣ мега? Салом алейкум. Ва алейкум ассалом, худо зинда боша. Омин, омин. Э, ма амиҷара. Э, бародар, дашном накун мана. Барои чӣ дашном дорӣ? Ман чӣ корот кардам? Тавба кардам, худо, ман чӣ корот кардам, ту мана дашном дорӣ? Не, не, бародаро, илтимос, ягон ко мо просто ҳамун занака қати кӯдакош билет мегирем, ба Тоҷикистона равонаш мекунем. Алҳамдулилло, мера, ба Тоҷикистона мераса, тамом. Ба ҳамин просто рава, ба ҳамун Тоҷикистона раса, ба ҳамун, тамом. Алло, алло. Алло, алло. О, лабай, ака. Не, дами эфирм, бародарҷон, ҳеҷ намеша, иншаалло, ягон гап намеша. Просто ҳамун зана қати кӯдакош биёя ба ҳамин ҷои мана, да ҳамин корхони ман меса, билетша туғрӣ мекунем, мерава, тамом. Чӣ гап? Э, иншоалло, уҷа бачаҳо рафтагиан, ҳозир мегирам, мебинам, уҷа бачаҳо ҳама да ҳамун ҷанозӣ. Просто ман дар Василиостровский районам, вай дар худи Просвещения, худат медонӣ, дар Питери расстояние чанд қай. Мисол, уҷа таксиое ки ближе ҳамуҷан рафтагиан, дар ҳамуҷан мегирам, ба ҷои мана мебиёранд. Иншаалло, дига тамом, ягон гап намеша. Дальше ҳамиҷа ҳисоб мекунем, мебинем ку вазъиятшон чӣ хела. Ягон сум пули билет просто, брат, ози билет қимат шудага. Билети аввай қати гудакош 92 725 рубл шудеста. Рейси Сомонайр қати бозадесем шуна 92 725 рубл шудеста. Биёя ба ҳамиҷара ку як бо ҳасан шерои нар, иншаалло, дасти ба даст мекунем, роҳишон мекунем, мера, тамом. Ӯ мардако да мо ягон кор надорем, мо бачаҳои дамча ягон коршон надорем. Просто ҳамн зана қати кӯдакош биёяд, тамом, дига ягон гап нест. Гап нест, шерна, зинда боши. Иншаалло, мебинем, туғриш мекунем, гап нест. Ҳазор раҳмат, брат, дар бари тоҷикои ин шерои нарзан зиса меган. Исмоил, гиря, илоҷиш ки ба ҳамҷа васалаи билетша бингир, билетша гирем, рава, тамом. Эй, бар мурдадилон панд мадеҳ, хеш маёзор, зеро ки Абуҷаҳл мусалмон шуданӣ нест. Ҳамиҷа баъзеҳошон мана дашном каресиян, Аллоҳ ҳидоятон куна, эй. Бози ҳам бачаҳо гирам биёранша, тамом, брат, ҳеч намеша. Иншолло, аниқ мекунем. Паго бобоҷон сбор уш мекунан, ягон корш кунанд, сбор кушоянд, чӣ коре мекунанд. Просто, бародаро, билет қимати бад шудеса, 92 725 рубл шудеса билетшон. Кадоме бо билет фурӯша ина як каса дора, бо занен гуфти ӯ гапо бинен, билетш ҳами қашдеса, нархи ҳам баъза нархи ҳам самолёт худаш. Алло, о, пашка, чо кар? Охи смси нависондагӣ чи роид кардам, ко дидӣ? Тамом, роӣ ки ман мебинам, қатишон чақчақ мекунам. Да, хоб, раҳмат. О, майли, бародарҷон, Аллоҳ баракатиш тия. 100 000 оили ки тия шаш. Э, бача хела ғайрат мекард. 100 000 дар ин замона хела пули калонай. Мо ягон гап нагуфтем, мо ягон каса ягон гап нагуфтем, шерои на. О, чо кари, бародарҷон? О, чо кари, брат? Чӣ гап хабара? Гап нест, шеринар, гир. Ҳамун дядяра гӯ, ки ҳамун дядяе ки дар ҳамун ҷай гӯ, ака, ягон гап хабар нест, ҳама садай. Просто ҳамун зану гудаки авай гира биёр, ҳамун билетша гирем, роиш кунем, рава, тамом, ягон гап нест дига. Ҳамун пуле ки дар карташ гузаштагия, ҳамун пула тия дар дасташ. Гуфти ӯ гапо қатишон ҳисобкитоб куна, ойликшон чанд сум мондага, чӣ хеле ҳисобкитоб куне, дар шоҳидӣ шумо дар пешшон гире, ҳисобкитоб куне. Мисол, вай ай ин қарздор нашава, ин ай вай қарздор нашава, хезам биёянд, тамом, ягон гап нест дига. О, ҳамун бина, ҳамун тамом, ҳамун пули дар карта гузаштагиро гире, дар ҳамун занак тие. Ягон сум пулш, ойлик, ойликошон ягон сумон. Тамом, брат, ман ждать дорум дар. Давай. Э, саломат бошем, бародаро, Алло нигаҳбонтон. Ҳоз, иншаалло, мегиран, мебиёран. Ама апашкара қати гудако, шавҳараш қати мебиёран. Ҳамиҷа, иншоалло, ҳисобкитоб мекунем, чақучуқ мекунем, мебинем чанд сумай, чӣ хеле ҳамаша. Билетша мегирем, мера, дига ягон гап хабар нест, тамом, ҳама сада шерои на. Саломат бошен. Э, ирӯз чӣ рафта будем? Эрмитаж мебиёран, иншаалло, мебиёран. Просто ҳам пули дар карта буда, гира, гиран дар даст чиян. Охи пули шумо ай, вай пули мо шумо ай, гуфти гапо, пули шумо ай дар карта, гиран дар даст чиян. Шумо барои ҳамо апашка парфтагин, тамом. Чанд сурата раҳай то пешта борад ай усучар? Ман, бародарҷон, дар метро Приморскиён ва ё дар Просвещение метроан. Кадоме дар Питера медонанд чанд қарай. Ман вообще дар дигар районам, вай дар дигар район. Ман ай о исинам ва ё ай о усун, гуфти ҳамон гапо. Ман ай о исинами, ҷои мо отдельно я остров ай, вообще оҷа хеле дура. Леки таксиҳо ҳастан, мегирам, мебиёранш, иншолло. Пагоҳ пеш меом, ака, хабаргирӣ. Гап нест, Шеринар, биёин, ҳамат биёй. Ака Исмоил омадак, дар эфир пурсиши гашта, биёя ба ҳамҷода, иншолло, чақчақ мекунем. Ака, перфоратор надори, аренда мегира даша. Рутова гармак гармак ба духтарчаоша, иншаалло, биёя, бародарҷон. Ҳамиҷа самбуса, қурутов, пурутов, ҳама чи ҳаста. Охи, мехезем, я ташкилиш мекунем, иншаалло, мезананд ҳама садай, брато, беташвиш. Ӯ чи хеле ойлинг метебу. Ҳай, бародаро, биё, аки, гапи зиёдтӣ накунем, вале биёя ку, ҳама апа ба ҳамиҷара биёя. Гуфтию гапо, ҳоли ҳеҷ ка ҳеҷ чизе намедонам. Аз Исмоил, оша тайёр ку. Рости гап, ман поварӣ карда наметавонам, ош наметавонам дар шавӣ кардаву ҳар қурутоб дар иҷа бо чи ай, самбуса ҳаста, самбуса мемонам, иншоалло, мезанам беташвиш. Сарва шав, саҳар дар папки я байд бихон. Иҷа и қадар одам ай, байд нахонам, ай хандара муран я барбародам. Саломат боше, брат. Гап нест, биёй, бародаро. Оли биёй, ба ҳамин ҷои ман биёя, иншаалло, саҳар ҳамат биёем, бинен шохи ҳаминҷа. Хай, худут созӣ, э бародар. Э, ҷои ман да хоб, ҷои хоб проблема неста. Шумо чокаре мега, вая биёри, худу да ҷо хоб мери. Ман, бародаро, хонам вообще дар дига ҷой. Ҳамин мардум фикр мекунам, ман дар ҳамин қурутовхона хоб мерам, чун иҷа ҷои хоб нест, иҷа ҷои кор ма, иҷа ҷои хоб проблема нест. Шерои на, нигоҳ куне, иҷа ҳама курпачаҳои тоҷикӣ, болиштҳои тоҷикӣ, ҳама садай қоидавия. Иҷа любой чи ҳаст, форашона айним иҷа хурда хурда мерам. Поли нашод хурданаш, нашоти ҷои ховуш, нашод чизиш, иншаалло, ягон гап нест. Иҷада ки хов рафта натонан, ина ҷои ҳиҷомам дар дора. Гуфтиу гапо, дута каравотай да иҷа, унҷада як сидени дига, як скаменки дига, ин иҷада бо якта скаменки дига, ина да иҷа скаменкаҳо мондагӣ. Иҷаш медро хов мера, уҷаш медро хов мера. Проблема охи, шумо ҳамин ҳичи ки нашед, дунёра гостиница, охи, 10 рӯза гостиница снимать мекунем, мера мезана хова. Аҷоиб хе мардумен да. Е бача, дила кишод гирани, хеле гап нест. Даҳанам гарм шуд, чи хеле шуд. Биё, арсикола гирам, чой даи шави. Худ ма қандум баланд шуда, бо ин мардум мана меган, ту, Исмоил, дар қуртовхона хобӣ. Квартира дар эфир карда намеша, охи, барои ава иҷо омадагим. Чой кабута зан, чой кабут тамом шуд, я арсиколаи тез занам. Ака Исмоил, сози ҳамша, саломат бошӣ. Бародаро, барои билет, илтимос, дар Ватсап нависонем, пага, ирӯз не, охи, ирӯз шав шуда. Билет фурӯшу билетхар додар май, додарам ховайли. Исмоил, дар кӯча намонӣ, брат, саломат бошӣ. Не, ҳама садай, бародаро, ишка дар кӯча намемона. Шерои на, ҳама садай тоҷ. Иншаалло, дар ин райони ман, дар ин райони ман зиндагӣ мекунам, дар ин район, иншаалло, ҳеҷ ка дар кӯча намемонам. Ҳар як шерои нарай дар иҷа ки, бовар кун, иншаалло, то ҳозира ягон тоҷика дар раҳ намондем, намемонем, иншоалло. Ин территория ҳами ҷои тоҷикоа, макони шербачаҳоа иҷа. Ва алейкум ассалом. Арсиколара бераҳмаш нависондаам. Оли бачаҳо мегиранд, мебиёрандша, бародаро, сахт. О, нав гав задам, бародарим, ҳозира гав задам, охи, дам ба дам гав задам қатишон. Нав ака қатишон гав задам. Не, охи. Бародарам. Ака Исмоил, чӣ шуда, апара? О, апа дар як вагон хоб будиян, қати кӯдакош, короче, вазъиятон безеба, мега, билет гирен Тоҷикистон, документ надоштиян, фаҳмиди, документ надоштиян, короче, на худаш, на кӯдакош документ надоштиян. Короче, мега ки мақсад ама кӯдакомо вай куне, роҳӣ куне, Тоҷикистон рава, мақсад амихе. Сакта бугире бача, сакта гир, дар иҷа ҳафаси зиёдтӣ кариса. Баъдам баъзеш дамир охранникои зоопарка мегӯн. Баъд ҳами ҳайвонҳоро нигоҳ намекунанд, сар метиҳанд, и ҳамашон эфири ман омад, яъне и ҳақорати вай бин. Дафшав ношигри сарат меонда, ҳами шави хор равем. Гуфти ӯ гапо на поён мондемону на боло. Бас будаги сохӣ. Акай Аминҷон Пабло мерем, Паблош киҷо боша? Салом алейкум, сози акаҷон, чӣ гапа иҷода? Ама садай бра, ҳами одамои ҳақорат кеса киян ба ё ба гуфти шумо ҳамино киян мана ҳақорат дорам? Барои чӣ ҳақорат дорӣ? О ман чӣ кортон карам? Гуфти ҳам гапо. Салом алейкум ака, мо бародарои юғонем, ду нафар шуда билет. Бародаро, барои билет паго дар ватсапум занг зане, гап неста. Не, ама садай бра, такси хати мебиён иншолло. Ака Исмоил мега ранги Пабло Эскобар шуда. Ин мӯи сари ман гудакӣ ман хесини боло, и ҳоли баландтар шава ба хов мерам. И то баланд шуданша камтар баланд мешавам, рост ростай ба боло ки шуд ба хов мерам. Кор чӣ кор мебиё бародар, айда стройка кор мекунӣ? Э ама садай бародар. Салом мардуми ноҳияи панҷ, мардуми Тоҷикистон, ҳаматон Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Ҳамамон бародарем, ҳамамон аз як ҷоем. Ватани азизи мо Тоҷикистон ай тамом. Дига маҳалбозӣ, миллатбозӣ дар кор нест. Ҳамамон тоҷик аз Тоҷикистон. Фарқиш чита аст ки ҷои ман аст ки ҷо. Муҳим якдигарфаҳмӣ боша, бародарӣ боша, тамом. Гапи зиёдтӣ назанем, фалону фалон накунем бародаро. Ака Исмоил гап нест, шерои на, э гапто надорум ба худо. Ҳар ки ҷо боше зинда боше. Исмоил на самом деле мужики, жди меня тоҷикия. Жди меня кишом ята? Жайрасарай бугу, о ҷайрасарай. Э ами мега бутроши соз наша. Ай гудаким то ҳозира мӯи сарма трошида омадесам бародар. Ами гудаким ҳами мӯи сарма фақат метрошидум. Гудак буда мегуфтум мӯи сарма паскинӣ равум, мегирифтан лезвара метроши, ё акам ё хонагӣ ё учам гуфти ӯ гапо сарма метрошидан. Ҳами гудаки як ҳаёт сарум трошида гаштем, бас ҳеҷ не соз шава, я боро ҳами хел ҷазир шуд, гуфти ҳамон гапо. Исмоил брат давлени зиёд, давлат зиёд. Гап нест шери дар. Э гап надару. Ягон ман Русия шубромадагӣ дар Питер намедонам рости гап, аки ман хеле гуфти ӯ гапо ай қафои чӣ нестам. Исмоил на самом деле саломат бошӣ бародарҷон. Аллоҳ аз ҳамаи шумо розӣ боша бародар, саломат бошӣ. Не, дар ҳамин дри корхона шуштаем, Аллоҳ аз шумо розӣ боша. О ман бародаро як нафарам ин қадар смс шуморо успед намекунам хондан, дар ҳамин чени зуру мерасаги хондесам. Як саросимаш кира меги Исмоил танат пашминия, не пашминия, салом оина би саволи иноро би Исмоил танат пашминия, ҳамин саволе аст дар эфир нависонӣ. Тобба карам худо, аҷаб як хеле саволо натиен охи. Ай гардан поён, ай биҷилаки по боло савол нашава. Исмоил танат чойхона ҳозир кор мекунад? Не, кор намекунад бародар. Просто ҳаминҷа шиштагим худам. Исмоил додарҷон, Аллоҳ меҳрубон нигаҳбон боша. Саломат бош Исмоил бародар, як пешниҳод намешавад пусть говорят тоҷикӣ кушоем бобоҷон 88 ба ҷои Малахов. Бобоҷон 88 Малахов мешӣ? Исмоил лоло лоло гӯ. Лоло лолош чия? Лоло лоло. Э бародар, саволҳои ноҷо нашава илтимос. Э гапҳои котельня в курсе. Котельня чо кара? Як туёна. Исмоил э бача илтимос саволҳои ноҷо нанависонен охи. Э вайш неста поча чӣ? Почам пашминӣ ҳаст нест, да фарқиш чи охи бародар? Э хидма давлени баланда ино боша ай пори пашми тани ман чаптар дорам. Исмоил дар ҷаноза набуди Қурбон Нур. Кадом Қурбон? Сафаралӣ Назаров кадом Қурбон? Чӣ ҷанҷол дорам? Э бача кӣ ҷанҷол дора? Намебардора. Кияй? О, шумо ай куҷо омадем? Гапи зиёд накунед дар эфирма. Алло, чо кария, бародарҷон? А чӣ гап? Ай уҷа як одами дига нависонда, ки дар уҷа ҷанг доран, разбор доран, мега. Чӣ мега? Ама садай. Ай худованд, эу дядяра гу, хай, аки сари қарда мардум я чӣ гуфт, ором шав, гу, ягон гапи зиёд накунед, гир биёршона, тамом. О, тамом, браҷон, худтон бачакҳои ба ақлен, гирем биёренша. Ама садай, ба ҷои мана биёренша. Давай, ширина, алло нигаҳбон. Жда дорум, ман дар ҳамин корхона шиштагиам. Давай. Дадан қанд дор. Акайсо ло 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 ло, тавба кара, худо девона айвази. Э, зинда боше, бародаро, алло, ба худо, ҳар ки ҷое боше, саломату сарбаланд боше. Гапто надорам. Исмоил, дар Ростов кор ҳаст, пол сухая стяжка, форошон ойлик наметемшон, метемшон форошон объём. Ина, бародаро, кадоме да ҷои кор дар кора, ина мараман. Охи, дар Москва нарху наво якумш қимата, дуюмш, охи, барои қуртобхона кушодан пул дар кораи. Москва да, рости гап, Москва да ман кам рафтагим, меҳмонӣ яду бор рафтагим, не ки ҳами даҳани мардум фаҳмидагим, ки уҷада меган нарху наво қиматай, аренда места қиматай, ҳама меган фарқ мекунад, ранги Питер нест, меган. Ака, ози ман қуртобхӯрӣ меом. Э, даи шер қуртобхӯрӣ. Ака, як бор бигӯ салом, Рамазон. Салом, салом, сарвар. Проблема акара овардан. Исмоил, Исмоил биле, ду нафарш. Э, бародаро, саломат бошед, ду нафарш нашоти ман гап нест. Шерои нар, кадомет билет хариданиша, ҳамин занак биёй ба ҷои мана, қати кӯдакош раса, пагаҳ биёен, ҳаминҷа разбирать мекунем ша. Як як шава, мумкин эфир пефир накунем шун. Охи, ина ду тиша ту гири, як тиша ман гирим, як тиша як одами дига гири, иншоалло буд меша. Бе видео маъруф кабинет 14 ҳамсоят канем. Москва рафтага, я нос букаш, астағфирулло, ман нос намекашам, бародарҷон. Ака, як бор бигӯ салом, Рамазон. Салом, Рамазон, салом додам. Э, дамҷа, э, бача, уи, э, бача, чо кади камнумои? Не, алҳамдулилла, созам, ама сада. Салом алейкум, сози хуб. Э, ака, басай, бародар, ай пашми тана чақчақ нахи дига. Як савол як бор ман недора, ака, бародарҷон, хуб намеша. Даиҷа занакоан, апоан, хоҳарон, айб нестай, ман хезм пашми танама дар ти нишон тием. Охи, як одам кам як савола як бор да шӯхӣ як бор ман недора, бародарами, як бор шӯхӣ карди, тамом, ака, тишинаш ки рава, бародар, илтимос, як савола 10 бор нанависона. Шерои нар, дар номтон садқа, бо хафа нашем. Зинда боше, зинда боше. Ака Исмоил яга, бахшиш, ман дари зоопарка маҳкам накардам. И охраник и зоопарка чи коргар дар корай, дар пиларам, дар падонзани рамма. Кадом бародарое ки коргар дар коратон ё ҷои кор, ина нигоҳ кунед, ман дар Телеграм як группа дорум, нигоҳ кунед да, ҷои кору бор, нигоҳ кунед, ҳозир ман нишонтон метем, нигоҳ кунед, ина нигоҳ кунед, бародаро, ини группаи кор дар Москва, диден? Ина нигоҳ кунед, 95 000 обуначӣ дора, 95 000, 100 000 буд, 5 ҳазорш кам шуда. Нигоҳ кунед, дар иҷа ҷои кор ҳастай, дар Москва, дар Питер, дар ҳамаи шаҳрҳо ҷои кор ҳастай. Кадометон ҷои кор дорен ё коргар дар коратон, ҳамин группа дадроe нависонед. О, салом алейкум, ака. Ва алейкум ассалом. Мешад бая нави чизи садови нестӣ, номбандаки садови шинохтум, шинохтумут, барои аввал мегум, номбандаки бозори садови нестӣ? А, ту дар Иркутси, я та дастами садови ҳастай, ваям номбандай, ва худо дар ту галда молалдай, ваям бо номбандай. Охи, ман хиёл кардам аваи. Навора тамошо кардем, ака, меган аму як занак оварда, бародара фиреб карда. Мегуфтум, номи ҳамун занака дар эфир гап мезадан, ки дига бародаро дар фиреби ҳамун занак нағалтанд. Ман намедонам, рости, ӯ занак кия, ӯ бародар кия. Не, ҳамун омадеса, кози пеш. Оли биёям ба ҷо ман расан, ба ҳамаша чақчақ мекунем, бародар. Аввал биёям ба ҷо ман расан, ҳамаша мефаҳмем, иншолло. Ҳоз дар эфир аки гапора гуфта намеша, охи. Биёя, аввал пешакӣ гав назанем, наиде. Э, шери нар, нона бизан, нона, нона қатӣ ов тарк зан. Ай ҳама чизи бамаззатарин дар дунё авая. Бо агар ягон коса ҷурғот боша, ягон сарра ангур боша, ваҳ, ваҳ, ваҳ! Ина ҷура даъми шави аки мана нони гарм форидесай. Бо магарам хезм нонковӣ буром. Э, гаде, зинда бошед, Алло баракатон тия, Худованд чени ҳамун нонотон ҳамун қапул ҷамъ кунед, гап нест. Давай, зинда боше. Нона қати ҷурғот реза ки як сурат гироем, ки ҳаққалан хуморим шикана. Давай, гап нест, давай, шерина, давай. Ин бача нони гарма нишон дод. Ой, данун рафте дами шеви бо нону ҷурғот форидна. Ман намедонам насчёти студентский буде, чӣ хел фиреб бизана. Не, не, ман сбор намекунам, бародаро, ман сбор намекунам. Сбор касе мекушояша, кушоя, ман сбор намекушам. Биёям ба ҳамин ҷои манам расам, ҳамин хизмат мекунам дар ҳамин ҷои худам. Бо ина шербачаҳо, иншоалло, ду касе кас ҷамъ меша, билетша ҷамъ мекунем ҳаминҷа дастакӣ, бе видео, иншоалло. Шава бе видео, нашава, ба ҳамо акай бобоҷона мегӯем, сбор уш мекушоем. Ман билет, бародаро, сбор намекушам. Оли бародар Муҳаммад Набиев биёя ба ҷои мана, иншааллоҳ, мебинем, бародарҷон. Я одам нависонда, ки ака Исмоил, ман хита якум бора мебинам, мордад одами серьёзный метавона, ки одами шӯх, хоксор буда. Гапут надорам, ман бандитский рожа дорум, рожа м бандитский а, урод мега, чи мега? Астағфирилло, астағфирилло, шӯхӣ кардам, эй бародаро. Нахо, одам худаш хичам хеле гуа. Гудаки да кинои ҳиндиски тамошо мекардем, Мугамбо буд ку. Ака Исмоил, саломат бошӣ. Пашм карта нишон. Э, бача, мардум девона, пашми гарданта нишон те, пашм пота нишон те. Шумо соз ҳастен, нестед? Чӣ гуфтесем, ба худо? Якш мега пашми пота нишон те, якш пашми гарданта нишон. Пашм хараке шумо, а бача, шумо пашм харакое. Э, пашмхарако, ай канали ман бурои даша инҷа. Девона, тавба карам, худо, астағфирилло. Я одам нависонда чашми гушна. Худам серамоне ки чашм гушна. Ҳайвона нависонда красавчик, брат, зинда бошӣ. Мебиёранша, мебиёранша, бародаро. Ози ина ҳамунҷа таксистҳо ҳастанд, бор мекунанд, мехезанд, мебиёранд ҳамашон. Акаи Исмоил, ду билет дар кора. Ай киҷо ба киҷо? Вай барои ҳақорати карагӣ ҷавоб метиҳад. Вайам фаҳмен, илтимос, дашном накунед. Дашноми зиёдӣ чӣ лозим? Гапи нолозим чӣ лозим? Родной, шаби хуш, ман кор дорам. Гап неста, шери на, хобои нағз. Акай Амирҷон, салом, салом алейкум, бародар. Меша, шукр, гаштем я навида, алҳамдулилла. Чӣ хел нашид? О, ҳаста ссылка. Да чӣ партом даст эфирон? Акай Амирҷона салом расонед. Акай Амирҷон, сози, тенҷи, саломат. Мухарако ба пеш. Пашмак нависта одам. Е, гап не, зинда боше, бародаро. Билет проблема неста, э, бародаро. Насчёти билет, иншоалло, ягон мушкил намеша. Ассалому алайкум. Э, хеле ака, соз, тенҷи, хуби, саломати, хуба? Раҳмат, ака, худоро шукр. Нав ай кор омадем. Чӣ гапа, дига ҳайрон шудем иҷада. Ҳайёҳуй, набудӣ, будӣ аввал эфир? Не, не, нав ай кор омадам, ака. И занозана медидӣ, дер карӣ. Ҳамиҷа ядда сабчи хӯрдам, хондам, сарам вайрон шуд, барам хатор омадам, ака. Чем ҳамиҷа наисондам, бидрои мардак бари нахи рӯбарӯ гап занед. Як хелешон Айни пашми бародар, инами бародар клиенти пастаяни корхони ман ай. Ака, ҳар ка ту дони, Аллоҳ гува. Неке мака, илтимос, хотири рӯ ягон чине ами холис ай барои Аллоҳ, ҳам айб магӯ, ҳам хубима, ҳам бадима, чӣ касе ке дорум гавзан, ки инами ту я ҳаёт дар ҷои ман мехӯри, дар ҳамиҷа қатъи гуфтию гапо клиенти мани чанд бор омадагӣ. Чандин видео да дидам, комментара менависанд, ки ҳаромхӯр, охи ту сбор накунӣ. Мисол, кира ҳаром хӯрда чизша? Ҳамин феълат хубе ки намекунӣ сбор. Агар сбор кунӣ ку, ябора ба фирм чӣ гапое наме. Барои корум гавзан, гохе рӯз вақт намеёбам, рахма тоза кунам. Кор кори ҳалол. Мебардам офиса, ини мардак чойхӯрӣ мебиё, пеши ҳамина мебиём, тоза мекунам, авқот павқотша мебиёрам. 100%, 100%. Мешинам, як қошуқ мекунам, гохе рӯз қатиш мешинам, ду каса авқотша бо хӯрдани авқотшда ёрдам мекунам. Не, хайка одамо мисол мегӯм, ки намиҷад наисондес аст, ки пашми таната. Охи ҳами мардак ҳам хеле савол метиҳа, бугӯ, ай ба намедонед шумо, дар кай ҳами тоҷики мо ақл ёд мегирифта боша? Ҳами ҷое ҳаст, ки шумо хеле савол те дар иҷа занакон гуфти худат медорам, мебинанд, ҳама мебина. Як саволе бите, ки як мисол барои фоида як одам бошад. Чӣ саволои ахмақона метиҳанд, ман ҳайронам. Не, бародар нависонай, бародаро, ахурат накунед, Аллоҳ ҳидоятон кунад. Ҳамун гапҳои қабе менависен, рӯзе меша, дар телефонҳои модарат мерава, ӯ рӯза интизор бош. И даҳум бор, 50-ум бор и сообщение ма чанд бошид хондестам. Рост мега, хай, ҳақорат накунанд, ҳами гапҳои безеб чӣ дар кор? Мисол, хай, бобоҷону лангари инора ҳаромхӯр меган, ма 100%, мисол, худ да боварӣ дорам, ки мисол наму чойхона тая, наму авқоткунӣ тай, ҳиҷома дорию, нами массаж, ягон чи, ягон сбор накшо, ягон кор накунӣ, чӣ дар корам хеле гапҳои лишний? Иҷа наиснад, бобои қанд мард аст, хай, мард аст, гуфти русо, земля ему пухом. И кадом зане ки дар раҳ мондааст ки? Як занак дар раҳ мондаги, оли мебиёран, шин шолу ба чақчақ мекунем, мефаҳмем. Я одам нависонда, Исмоил, чӣ ба метарсӣ? Ман чанд бор столовый рафтум, гуфтум, як ба як қуртов мезанем, тарси о ту пеш э ман пеш ай ту чанд бор ринг биромадум, гуфти гапо, чанд табақа задагим, ба ту мебиёи, охи ту саҳар биё қати ман ё обеда биё, якум раунда биё, ту якум даста биё, гуфти. Ягон акция неста? Ягон акция сар додагӣ нестӣ? Иншааллоҳ, акция сар надодем, сар метем. Ҳами ният дорум, мегӯм, ки ҳами ягон бор аксияи ҳами қурутови самбусагӣ накардам. Ҳами чун я аксияи қурутови самбусагӣ сар диҳам ё аксияи казанкабоб кунам, ту чӣ мегӣ? Ака, смотря, қурутови самбусагӣ гӯштӣ мекунӣ ё пиёзӣ? Самбусагӣ, какой гӯшти, пиёзӣ? А пиёз дорад, ҳам пиёз дорад, ҳам самбуса. Аксияи казанкабоба када биди, ҳами пешаи Душанберавӣ як дастай биқа оварда биди, кишта биди, чӣ кор карда биди? Хай, қурутова кини, мисол, бо ҷолиби диққатай. Аксияи казанда буди ҳамиҷа ё Тоҷикистонда буди? Бадам, мо оҷа рафта будам, ай загород рафта буди, 300 километр рафта буди, биқа харда буди, оварда буди, нарасид ба фирм бо. Ферма рафтем, гирифтем, оварем, билам таракано хӯрдан. Э, таракан мегум, чи, клопиё, ай чӣ ном дора, чи, камарӣ. Хаку вақт ҳам хеле сезони камарӣ буд. Бовар ку, ҳамун заг рафтам, омадам ку, як ҳафта тамоми ҷои танама хорида гаштам. Инамҷа наиснесан, лангари бобоҷон духтароро фиреб кард. Ё чӣ дар кор, гапҳои зиёдтиро нахона, илтимос. Хе, чи ман дар тема чуа менасинанд, и темаи чун. Бародаро, охир на овқати ҳамун таксист гав задам, як бор гуфтию гапо, охир дар русият гуфтан як бор бувад, нагуфтан дам ба дам бувад, дам ба дам. Вай бечораро чӣ занг мезанам охи ман? Чанд касана ки, Исмоил, чанд касани занак? Короче, шушай, заншай, чорта гудакаш. Короче, гудакош ай ҳамаш ай 2 сола болоан, як гудакаш 13 солаи, одами калон ҳисоб меша. Короче, якта синфи ҳашта, якта синфи ҳафта, якта синфи сеай, яктаи дига 3 сола. Ино чӣ кор карданд? Ягон пули билет надоранд, дар раҳ монданд. Короче, ино дар ки ҷое ки дад шидагиан, бояд ҷои дига, ҷои кор омадагиан. Короче, ҳам хеле историяшон, короче, печ дар печ. Аёл биёян, аниқ кунем, ба мефаҳмем чӣ гапа. Дар ҳами ҷо агар то охир биёхи бекор бошӣ, биё, ай пеш мефаҳмем. Аёл биёраншона. Ма як ҳафта мазам набуд, ина худо шукр, дуруст истода мемда нешинесам. Дина буд, кай буд, дидум такуда амҷа. Э, ва як ҳафта пеш буде, дина ҷо. Я одам наисонда, буқаи фурӯшӣ дорум, мехари? Буқои соз боша, мехарам о. Амҷа ҳамаш нашинес, ки аксияи Қурутова сарте. Ваалайкум. Меша, алҳамдулилла, баян намегашти. Акай Собир видеоро тамошо дорад, як шиноси ман. Гап нест, шернарина я бародар бо квартира гуфтеса. Ҳоли биёям, ба ҷои ман раса, иншолло зангит мезанам. Агар дар кафеи ман туғуна гирам ҷошон хороишон, зангит мезанам, биё ҳаминҷа, биёхӣ ба кафеи мана биёд, ҳаминҷа бошӣ. Хай, бо алоқа даем охи, бо биёян расан, зангам зан, браҷон. Яке мебинӣ, ба квартирара нарасида, яке мебинӣ, ба квартирара нарасида, ҷамъу гириш мекунем. Ягон сум пуле просто билетҳо ҳозир қиматай 92 725 рубл шудеста билетҳои ҳамааш. Агар ранги пешина мебуд, билет 20 0-у 30 000 мебуд. Ҳаминҷа, ба худо, ҳамин гуфти ӯ гапо, ҳамин гӯшфурӯшу пушфурӯшон зада зада пула ҷамъ мекардам, роишон мекардам, мерафтам. Лекин мутаассифона холи билет қимат шуда буд. Гап нест, ҳаминҷа биё, иншолло занг зан, бо хай яке бинем, як чи шава, ягон суми ҷамъ мекунем, занг мезанам, ягон сум парто ё ки занг мезанам, квартираи комнатай мегиришон. Давай, давай, браҷон, худо эҳтиёт ки ман хоб хобой на барори кордор. Иноро, Исмоил, чӣ нақша дорӣ? Ягон сбор бобоҷон ҳуй кунам, меги, барои билетшон? Не, ман намедонам, ман нашоти сборшон ҳичи намегум, брат. Биёям, ба ҷои ман расанд, хизмат мекунем шо, иншолло. Ранги ҳамн дигош яке мебинӣ, без сбор, бе ҳичи, ҳам бачаҳои ҳами гирду банот. Э, ҳами акай асоб нест, сайда да ҳами территория рафтай Тоҷикистон, шери нар мебуд ку, ванг ванг ҷанг мекард, бе ягон сбор бор рӯи шекаре мерав. Ба худо, шери нарая у бача, ба худо, роста несозӣ. Зинда боши, шеринар, саломат бошӣ. Э, ман сбор намекунам, бародаро, ба худо. Ҳами корхона ҳар рӯз мебиёян, якам мумкин дида боша, мебиёян ҳамиҷа. Ман ҳами клиентом бовар ки ҷамъ мекунам. Клиент авқот хӯрдеса, мегум, те те ягон сум те, ҳами занака билет гирем ё ҳами занак раҳ монда ё ягон проблема дорад, сразу ҳами клиентом ҷамъ мекунам ша. Ман хеле сбор намекунам. Не, и агар ино роз билет бигире, сара Душанбе мераванд, а, Исмоил? Ино Тоҷикистон рафтан, яъне ино ҳам бобоҷона барои билет гав задагиан. Хам бобоҷон ягон бало мекард, аги сай вай ҳеладон ай. Ино барои ҳамун сбор ва гав задагиан дар эфир ва ё пули сбор ҷамъ кариса буданд. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Меша, соз, раҳмат, гаштем, брат. Не, не, пастай, амакҷон, пастай, амакҷон, намебиё сбор да э дар эфир гав зан, пастай телефон. Ҳатики майли, гап нест, номер шароит кунам. Майли, ҳами номери даст шароит. Не, не, брат, ама сада ман номи ҳеч кара намегирам, чӣ кунам, аммо роид мекунам, худат бинам номери дастиша. Ай, чӣ масъала, ака? Иҷа нависта, шапката биги, ай дар хазина иштаги мардак мӯи сар дора, ҳар гап гуфтесам, ман сарам калай буд, мара ҳақорат кунанд. Гап нест, брат. Оз Фирдавс, кадом Фирдавс боши, акаҷон? Намедонам, нест, ака. Хай, саломат боши, оз номер шароит мекунем, шерина. Намедонам. Мегум, худат мӯи сар дорӣ, қадар ҳар гап меган. Иҷа яташ нест, ки шапката биги дар хона, ман барои қад сарам калай намегирам, ки бо ҳақорат чап сар накунанд. Э, дар котельни чӣ гап шуда? Ман нафаҳмидам. Ҳамира манам сообщениёро хондам, ҷанг ҷанг нависондагиан. Котельни ҷои чуқайшаи ваҳдата чие, ман нафаҳмидам, давраи нав солҳои 2000-ум. Чӣ гап шуда? Я одам нависа котельни, котельни, дар котельни чӣ гап? Ман намедонам, ба худо, ман ягон чи дарак надорам. Акае ки дар бораи ҳамин чи ман дарак надорам, ман ягон чи, бародарҷон. Ман инҷа нав байт хондаиста будам, самбуса хӯрдаиста будам, ки ин гап хабар. Хай, бугу, бинависонам, ҷанг ҷанг менависонанд, чӣ гапе, манам нафаҳмидам. Исмоил, квартира ман метавонша 15 рубеса пул метавонам, хизмат мекунам, гап нест, бародарҷон. Я одамай ҳамин қадар нависондааст аст, ки я 5000 қарз мете, чор нафар гишнаем. Одам ғоти пашмхарак буд ку, авая пашми тани мана кило кашидаиста буд ку. Ҳамвай тоҷик. Пашмхарако. Номуш воима мондагай, номушу саволои. Нависонда Исмоил дар бародар котельники дута катилак бировардага, як дута катилак. Милисиёра задиян, мега ку. Бача, биёем, бародарон, монем, қарор шинем дар ҳамин вазъият. Ба худо қасам, эй бародарои азиз, ба худо, алҳамдулиллоҳ гӯен, шукронаи Аллоҳ кунен. Э бача, сара хам кунед, кор кунед, дар қафои зиндагии хитон шавем. Ба худо қасам, бачаҳои ёш, фикри падару модаротона, фикри отаву очаотона кунен, илтимос. Яке безебис ҳамияки. Ба худо, чӣ ба рӯз то рӯз як проблемаҳои нав нав каресена? Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Ба худо, дар Тоҷикистон падару модаротон хун мехӯра. Як гап дар ҳами як кунҷи Россия мешавад, ба худо, чанд даҳ бор ҳамон рӯз занг мезанад, гуфту гапо, даҳ насиҳат мекунад, ки берун набуро, ита накунӣ, ута накунӣ. Э бача, фикри отаву очаотон накунем. Ба худо қасам, дили ягон чи назанам, миранд ҳамуҷа. А бача, шукронаи тинҷӣ кунен ва сара хам кунед, кор кунен. Ҳамин мардак бемушкилию безаҳмат бояд, гуфтию гапо набоша. Охи, мардак кишиди, мардак маънош ҳамина, бояд мард бошӣ. Чӣ мушкил аст? Сара хам ки, кор ка, қафои зиндагӣ чав, пула ҷамъ ки, хона рӯй ки, гуфтию гапо, як бизнес ки, қафои як бизнес, як тиҷорат чав. Бародарои азиз, бовар кунен, ай зурию ай ҷангу ҷанҷол ягон фоида нест, ба худо. Исмоил, безебис ҳамия ки инами се-чор кас ҳамин корро мекунад ку, ҳамада ба проблема меша. Инем ха безебӣ дорад. Я одам нависонда, яка Исмоил, я 550 000 те я Samsung S4, S24 Ultra гирифт. Э бача, э телефони худ ма биту Samsung S24 мегирифтагӣ. Нигоҳ ки, телефони мана афт шаби, шикастагӣ шаби, пушти телефон ма би чӣ хеле аш. Э бо нигоҳ ки, телефони ман чӣ хеле ай. Оли бе, оли ис, нигоҳ, ина нигоҳ ки, камераша гирён мекунам, ай болош камераш медавам, мебуру, бо камераш маҳкам меше. Телефон ма хеле ай. Соло сообщениҳои бемаъни да ҳамин соза, ки як механдонад. Айму сообщениҳои бемаъни да ҳамин хубе, ки як хандат мегирад. Я одами дига я вақт чи буди ҳамиҷа, фаҳмида будӣ, гуфта будум та перефаратра. Не, ира намедонам ки. На, я одам ва перефаратра монд, пула гирифт, рафт ку. Фребт кардаги буд, пула надодам охи охи. О, надод, баъд видеош. Дидам, дидам, фаҳмидам. Исмоил, саринам куд. Ин қурути фурчидагӣ нест, ин ранги тарбузи фурчидагӣ. Алави қадара и акара бира пеш талха каф мечи. Ин қад баланди буз балай ҳаста, ки и ака дар телефони қамайдар гуфтса. Шери нар пайдо, телефон гира, ай пашм гуфт. Ака, худам дар Питер қассоб мекушам. Э, аммо бачаи биққа дорум дар Питер, гуфт, ҳамн бача дар ҳаминҷа бошӣ, дар ватсап ман занг задам, чақчақ кунем. Агар биқод равем, бинем, соз бошад, тану тушон соз боша, чӣ боша, мегирам, иншолло. Кани равем, бинем, чӣ хеле биқод. Охи, не ки биққа боша, бо модгоҳ набоша. Бачаҳои Лондон, зинда боше, мардуми Лондон. Исмоил, ту гражданство РФ дорӣ? Не, гражданство Тоҷикистону ман патент кардистам, ҳамун рӯз экзамен супорӣ рафта будам. Амо адрес ФМС додагӣ ма рафти ё ки ягон Э, дигар? Не, адреси ФМС додагӣ не, ҷая одам сара то дод. Ами чӣ рафтем? Красночи? Краснотекстил чӣ кай? Красный текстильщик, ҷои ҳама безеб. Э, ҳамиҷа рафтум, бовар ки, як ҳоли зорай, ба худо, як ҳоли зорай. Ай ҳама ҷои безеб рафтагӣ ту. Меҳмонот омад, омадестиян, иншолло мерасан. Ҳозир бояд занг бизанам шуна. Ҳозир я занг мезанам, бо аниқ мекунам. Брат, я минут. Салом аз бачаҳои развилка. Мардуми развилка чӣ хеле ҳозир тенҷи хубе? Шам чо кари, шерина? О, бародар, э, гапат надорам, оваресшона. Саломат бош, шеринар. Метро Приморский, Железновод 68. Ну, местоположение рои карамтон унҷа. Гап нест, родной, Алло нигаҳбону паноҳ, ба худо, худо эҳтиёт. Алло, ино ҳозир овардестиян, раҳдан ина зангшон задам. Инам бародар гирифта оваресташа, иншолло ждать кине, қариб мераса. Расид, дар прямой эфир чақчақ. Алло, дар ҷой апа? Ҳамиҷае? Кай омадӣ? Ай, чӣ дамеси даҷа? Манучер бугу бақай якум надошад. Манучер Рахимов. Ке вай? Майли, давай. Манучер Рахимов якум надошад. О, гав зана, шеро нарина, иншолло қариб расиде, саёзи овардесиянша, иншолло мебиён. То вай омадана ман катон чақчақ кунам, ховм нагида. Инҷа як духтар нависандааст, ки як суруд бихон, ки хом бипара. Як суруд хонум, гап нест, бародаро, як суруд хонум, як суруд мехонум, шумо роҳат кунед, дам гиред. Ман ҳофиз нестам, бо наган, Исмоил, фақат ҳофизам ҳастӣ. Оли беман аки шер маём, шеру дафтар макушон. Саломат бошӣ. Як тоқа БМВ эшони қошти сухан ки. Саломат боше, саломат боше, бародаро. Бе оли биёя, ҳамиҷа чӣ гапай, чиай, ҳамаша мефаҳмем. Манам ранги шумо, манам хока намедонам ҳозир чӣ гапай ҳамиҷа. Талабгоро ай Зафар Нозим мега, бихон. Зинда бошем, бачаҳои Америка. Чи, ака? Ай Зафар Нозим меган, бихон. Э, даф ку, нахонам ҳамиҷа, ки гуфтию гапо мардум ба ҳақорат мегиранд. Чо карди ту? Китоби дарда ҳуй кун, китоби дарда ҳуй кун, нависонда. Э, зинда боше, бародаро, бовар ки, гаптон надорам, ба худо. Ман дар шаҳри Санкт Петербургум, Питер, фаҳмидагин, Исмоил? Ин канали калмон, эй, канал надора, астағфирулло куне. И яташ нависандааст, ки ватани ватан и Исмоил ин акам ба фирм як дег оша мехӯра, ман да як бор мехӯрам. Якара ҳарчи нагӯен, охи, бародари мо, ай нахош шумо. Бародар, ҳамин гапа гӯем. Шапкара бигирем, ина сара диде, ял ял мекунад. Танам тобути ғамгине, ки ҷонамро намефаҳмад, дили тангам ҳисори ӯст, тухонамро намефаҳмад. Шабеҳи буғзи навзоде, ки соатҳост мегирияд, шабеҳи буғзи навзоде, ки соатҳост мегирияд, пур аз ҳарфам касе, аммо забонамро намефаҳмад, пур аз ҳарфам касе, аммо забонамро намефаҳмад. Дили рангин камонам дар авҷ, ҳама гоҳ-гоҳ мегириянд, дили бедардҳо қавси камонамро намефаҳмад. Дилам танг асту мегирям, дилам танг асту механдам, касе ки нест девона, ҷаҳонамро намефаҳмад. Ки ман ашкам, ки ман оҳам, ки ман як дарди ҷонкоҳам, ки соқи буғзи талхист, таконамро намефаҳмад. Чунон дар оташи ғам сӯхта ҷонам, ки медонам, пас аз маргам касе ному нишонамро намефаҳмад. Чунон дар оташи ғам сӯхта ҷонам, ки медонам, пас аз маргам касе ному нишонамро намефаҳмад. Танам тобути ғамҷоне, дили тангам ҳисори ӯст, тухонамро намефаҳмад, намефаҳмад, намефаҳмад. Дилам танг аст, дилам танг аст, дилам танг асту мегириям, дилам танг аст, дилам танг аст, дилам танг асту механдам, касе ки нест девона, ҷаҳонамро намефаҳмад, ҷаҳонамро намефаҳмад. Басай. Ин сурудай кӣ буд? Сурудай намедонам. Модар фаришта буд, кӣ гуфто ки пар надошт, фарзанд буд болу параш, худ хабар надошт. Шояд хабар зи болу параш буд ҳам, вале фикри ҷудоӣ аз писару аз падар надошт. Дар кӯдакӣ чӯ хостамаш ҳадияе барам, гарчи фақир буд, ба зар ҳам назар надошт. Гар беш буд даври ҷавонӣ ҳавас баде, бар ҳадияҳои бурдаам ҳоҷат дигар надошт. Обаш ба ҷои ҳадя чакондам чӯ қатрае, даври лабаш ба ғайри дуо бар писар надошт. Модар фаришта буд, модар фаришта буд, пару боли хеш монду рафт, аз дарду ранҷи қалб мадор он қадар надошт, ҷуз доғу дарди зиндагӣ ранҷе агар надошт. Басай, ман хобм бурдесай, и бачаҳо бояд биёянд, ман бояд бедор бесм, қатим чақчақ кунем. Ҳасана Фаридунош самим соз нест, бовар кун. Хеле. Ин пашми тана нишон тия, мега и чӣ дард дошта боша, ман нафаҳмидам. Астағфируллоҳ, астағфируллоҳ. Як аппарати чӣ биги, яка Исмоил, аму мехонанд ку фонограмма, хеле овоза буборид мекунанд. Як обязательно биги. Як калонка гирам. О, обязательно биги. Офис нашав, ай Тоҷикистон авлодо биёяд, зада мекунанд ваки. Мо кош ки акои соз дошта бошу, ба худо тиёқа мегирам, мегӯям тиёқша пу мекунам, гуфт ягу гапо тиёқа дамину майда мелам. Вех аксарон итак хондеста, фарқиш чи яка? Итаку итаку хондест, бизан алта хилавлат мехӯри. Як қарсак мотиватсия шава. Наисода ки маълим ирӯз чӣ? Телеграм кор, Телеграм барои кор читари биё. Кору бор дар Москва, дар Россия нависем, мебуроя. 95 000 обуначӣ дора ва одам расондан. Акаҷон, гап надорам, барои эфир от души бро. Эй, гап надора. Я одам ватсапам да нависонда гапа. Э, бо саломат бошӣ. Ака, шумо дар молу ҳол сару кор дорем, дар Питер консултатсия дар кора, чӣ хел кунем? Дар бораи чӣ консултатсия? Дар бораи гӯспанду гов? Э, ман, бародар, гов, гӯспанда фақат амо деҳқонибоникиниша медонам. Хеле консултатсия дода наме, консултатсия натинам. Говот мара ки биёи задане кунӣ ва маъмеди консултатсия додагӣ, маъмеди консултатсия буқо ҳаром нашава. Ман ҳамин деҳқони дарзи алафа дар пеш парто, кунҷолара резиним, хеле короша медонам. Ман хеле консултатсия додан гуфти гапо, па консултатсия кор карда наметавонам. Ҷавоб мегирем исол да яода. Исмоил гумушки нахон, сарма дар гирифт нависонда. Гови шашсинагара дидаги, Исмоил? Не. Ина, бародаро, мана гуфтисян, Исмоил даф кофизи нахон, мега ки овозот гӯшомона дар гирифт. Мега, гап нест, ака, ҳами шумо гӯя овозот безебай, намехонам дигар. Бо ман дар назари худам ҳам овозам хушрӯа, ки хиёл мекунам, ки ягон булбул хондеса, худам мехонам. Ту Апашка, киҷо шудӣ? Алло, дар овози тиллоӣ якум ҷоро гирифтӣ. Э, гап нест. Мега, Исмоили, давр да нагзашти, даври дуюм биё. Шумо, мега, ба даври дуюм, ба даври якум роҳ наёфтед. Нависонда, Исмоил, ту бас ки сурудхониро. Ба ягон кас занг мезана, мега ки ман тура мешиносам, дар эфиро суруд хондӣ. Ман ҳеҷ чиз изо намекашам. Ман мегум, ман худ, ман агар изо мекашидам, суруд намехондум. Ман, бачаҳо, сағирӣ изокаш нестам, ба худо. Сағирӣ гуфтию гапо изокашим хеле не, ҳо, шарм дорум. Ай гапҳои бемаъне, ай чизо худдорӣ мекунам. Не ки нашуд масъалаҳои ними гуфтию гапо, байт хондану кор кардану хӯрдану нашуд гав задан, ман шарм намедорам. Хай, Исмоил, дар паноҳи худо бошем, мо камтар. Вай, шер нахо, бой нах. Хай, вай, биёй, ман то вай омада намесим ба, иншолло, бо пага то. Хай. Гап нест. Я видеош партош бо мебинем, чӣ гапай. Не, видео намекунам ман, видео пидео ҳеч намекунам. Хай, ихтиёр дар дасти хитай. Гап нест, шеринар, видео пидео ҳеч намеша. Ҳама эфир да шиштагим, биёй, ана ҳаминҷо гап гап мекунам, видео боз. Бидурои намига мардум касе ина мисол чияй бидурои. Э, рӯз дар бораи ҳамин Рамазон як видео кардам, гав задам. Ба номи худо, и аком ай Новосибир занг задан, ҳақорат чапм кардан. Ай Тоҷикистон кампири очам занг зад: ту боз сар карди ҳамин нағмаҳои ҳайвонита, гуфта, иқа ҷангм кард, вай кард. Хай, вай аблаҳ бин, охи повай, Исмоил, нахоҳ ту худозадан риш шуда, ҳамин қадар там хеле гапо бугӯй, бугӯ дар сари столба мешинонамад, чунчи ҳамин гапай ту бугӯ. Охи, барои ҳамун қагап бо ман ҳам ман худозад бо ман аки бисёр ёру рафиқон, ба худо, чанд ҳамсинфам занг зад, гуфт: Исмоил, дафка ҳами канал панал та удалить ка айрӯи. Не, вақте ҳам видео кардам, хеле гапҳои безеб гуфт. Ман гуфтам, албатта, видео мекунӣ, ответ ки накардӣ. Ҳамсинфом занг задан, гуфтан: Исмоил, дафка ҳами каналота удалить ку. Гуфтам: чиё? Гуфтан: дар ки ҷое мешине, меган ки ай ки ҷо меши, аси меган, меган ҳамун якта блогера ай ҷои шува, мега бо изо мекаше, изо мекаше, гӯям ҳамсинф дора. Не, хаку Рамазон Холиқова мегӯм, ку як лицемер одама, на самом деле. Ами имрӯз буд, видеоша дидам, якта конкурскун Муҳаммад ТВ ай кадамеро фиреб кардааст, вай ҳамаро фиреб мекунад, бисёр одаморо фиреб кардаги ай. Омадааст, ки ҳамо мошинша бигардон бите. О, ту худозада намегӯ, ки ту билет нагире, ҳамо одам худаш банкрот мешавад, тамом, бозиёш мемиранд. Фермер пуррай да Питер, э бача, ҳар як фермера ки бачаҳои узбекзабони худмон дар загородо ферма кушодагиан, мебинӣ, талхат мекафа. Ини ака медонам, ман мерафтум ҳамун загород даса бқамқара мекиштум, меварам. Кудрова бира, тамом, бас. Пурра, э бача, пурри гӯш фурӯшай, гов фурӯшай, биқабонай шумо. Кудрова Чор гусолачара гир, бар хона да 10 рӯз бониш ки биқа меша, мебарӣ, мефурӯшӣ, ду баробар фоида, ба шарте нигоҳ кара тони бо бари хона ки отии аёдут биро ё як чиқо даёд зана ки алафат надода биша, ӯ хеле намешаба. Ва яки карди, қафош мехезӣ, мегардӣ, я муза мепӯшӣ, я намола дамёнат мебандӣ, як файки кӯҳнара мепӯшӣ, ҷуро дум ба думи гов мегардӣ, ва пӯша мешакӣ, думша мешакӣ, ва я гуфти гапо, танҳоша мехӯрӣ, мешӯӣ, таи поша мерӯӣ, мешӯӣ, тоза мекунӣ, алаф метӣ, ису усу, қафои мегардӣ ки ба пул мебиёята. Гири бари дар хона муни ҳамри ҳамун чӣ бори, я асп, я акам я асп дошт. Баъд Россия рафтем, гуфтам, ама аспа я свор шудам, аспа свор шудам, миёни асп қариб хиёл кардам шикаст асп, миёни шикари айдасти гушнагира, айдасти беқувватира. Ба аспа гири, ӯ нигоҳ накуниша, гуфти ҳам гапо, бухара гири, ӯ нигоҳ накуниша, баъд вай батра пул меорад, банкрот мешина баро. Телеграм бидроe, ссылкаш ҳаст, видеовизо прямой медроe, ҷанаиснаст ки чиқа бидром. Телеграми Исмоил Тоҷик дадроен, ссылкаш мондага. Исмоил тапа кардагӣ, бале, тапа кардагим, бародар, ҷои шармш. Чӣ кардагӣ нестай, бугӯ я. Ини ми рафтагим да, э ини ми рафтагӣ, ини ми рафтум ку, ини ми рафтагим да як мошин қариб зиёд, як КамАЗ зиёд гӯи гова тапа кардем, хонагиҳо ҷияно қати, гуфти ӯ гапо, аҳлу оила ҳашар кардем. Эй, тапакунира мебинӣ, тапа кардем, ҳазору чанд та тапак шуд. Зимистон гарма, как мешинӣ дар бехи печки гарма, гуфти ӯ гапо, мезанӣ фатирмаскара, ай кадом ҳисоба? Ҳама кардагӣ. Ҳамин рафтагӣ маншари тапакунӣ. Ман сағири қишлоқам, е бача, ман хонамон дар нукия тепа миганҷа, бари боло шудум, хони мо дар нукия тепа. Медонӣ тепи чӣ мегӯянд? Тепи гургак. Номуша? Хони моро тепи гургак, ҳамун кӯчае ки ҳастай, ҳамин хони мо дар тепи гургак, ай ҳама бари боло, ай хони охирон, хони мо ай ҳамун тарафи меган, хай, қишлоқи калона, ҳамин як тарафш мери, ҳамин як кӯча мери, тарафи қалъаи боло меган, ҳамин хе рафтан мегирӣ. Апа, ин иҷа як, э апа. Ана ҷура, ки ҷо дар экзамени созиш мега Исмоил дар бораи сабур. Охе, бародаро, ҳами сабур, ҳами аввалш ҳаму сабур кияй, ман намедонам авая. Дуюмаш, охи, ман чизеро намедонам, чӣ гав занам, намедонам. Ҳами ранги шумо фаҳмидам ҳами вазъията манам. Ҳами чӣ хеле ки шумо дар интернет тамошо кардесте, манам ҳавая дар ҳами интернет дидам ҳами гапу чапа. Э, чанд шаб хоб нашнем, ба медиҳам проблемаи ҳамуно. Ака, якта шабахайра бихон, ки ҷо шабахайр омадеста, ӯ зана қати гулу гудаки шабахайр ози вай биёе, ман вай ҷобаҷо кунам, чӣ хели шабахайр. Ҳамин сообщениеро 50 бор нависам, намефурад, биро гум ша, бугӯ, охи. Чӣ мега? Сонда ман тура ютубда тамошо дорам. Исмоил, молодец. Манам дар ютубом, хиёл карди дар ватсап гав зести? Манам дар ютубом, бародар. Нависода, ман тура дар ютуб тамошо кардесам. О, манам дар ютубом, охи, ватсап нестам. Ай пага Қуртова сарте мега, мурдем, айролтон хира, иншолло сар метем, иншолло. Ами духовкам сӯхта, ёхи, худам Тоҷикистон да будам, ами духовкам свето замикан шидай. Духовка сӯхта, ёл я духовки нав харам, ба фатир кардан осон шуд. Охи, аксе Қуртова сар метем, фатир нест, мебиёем, ба мана ҳаққорота сар мекунем. Алло, алло, ва алайкум ассалом. Меша, тез гавзан, ки бо дига одам занзи сар кардам. Ҳичи, омадесиян, дар раҳан, ҳозир мерасан, иншолло. Ма о, зинда боши, Алдинҷон, гап нест, гап нест, шогирд, гап нест, саломат бошӣ. Да, гап нест. И як як я ҳамхизмат, ҳамхизмат не, ман як призыв майда хизмат, як призыв не, ду призыв майда хизмат мекардам. Хоҷаало да будем, ино молодой омадагӣ будам. Ҳавай занг зеса, мега: «Исмоил, бин, ягон хизмат шуд, ҳой гу, молодой монанд». Исмоил биҷилбозӣ карагӣ ё? Бля. Ам хеле нависондан гирем, мана хомона гирам. Алло, лаба ака, ва алайкум ассалом. Меша, раҳмат. Просто ман хонда натонистам, шава ёқӣ. Ай ноҳияи Рӯдакие мо. Гап нест, саломат бошӣ, братҷон, ҳазор раҳмат. Гап нест, оли омадесиянам, занако биёянд, манам то охири эфира месим унҷо. Саломат бошед. Э, гап нест, бачаҳои Франсия зинда бошед. Нестам ҷо ягон раҳрувакия, рӯрувакия, ягон кор пор равем, охи, ягон раҳ. Детский ММА, вақте ки лангари якум рӯз реклама Ман карда буд, наметавонам ҳамон ман мусофир наизм кардам, будам, ба чор я панҷ азор проценти ки мардам хеле ҷо нарен, ки фреб мекунанд. Якум биз бигам, бригадиро, мисол, тоҷикои худмонанд, ам хеле склад о. Сози майдастам, ҳама ҳанара мебиё, ба худо. Ами катеҷа, катеҷа ай нол мегирам, ба худо. Алиҷон, мезанам, мебирам. Экзамени ФМС дар Любой Питер кор мерай, шуд. 5000 рубле метӣ. Ягон касра экзамен қабул намекунад. Иҷа да пул мегиранд, серано фоида надорад. Гап нест, шерида. Салом гу бачаҳои Европаро. Да, гап нест, ман. Я бародар чӣ бидай, дар Франсия дулан ай мекарай, хеле дальнобойщик бидай. Мега, дальнобойщики кор аста, мегу, ман ароғора ба я азов ай мекунам. Иҷа детский ММА нависанд, ки кал пеши сабур намерай, салталхонаш да ёрдам кунӣ. Э, бародар, дашном накохи, нахо, пади гап ина би Исмоил мега, чихтаки чи? Пад бо шумо ҳама шиштагона мекунад, нахо, чихтаки пад дивона. Э, худо, дар ҳамун корхонаи сабур кор карагӣ, ҳо? Не, сабур не, не, ман дар Яндекс Маркет кор кардам 2 моҳ, ҳамин сол, ҳамин сол кор кардам. Главный душмани тоҷико тоҷикои худмонанд, ба худо қасамат мегӯм, Исмоил, душмани якими худмон тоҷикои худмонанд. Инами қаир риш дорам, бачаҳои ёши худмон бизои ирисоан, бовар мекунед? Ман ҳамин чиза ба чишми худам дидам. Бизои ирисоан, ирис шиштаги бача ёш бригадир Ном даст нагир, ҳаминка. ном нагир, бародар, дафки эфирода ном нагир, ба худо, ном нагир, ами хеле. Не, хайки Ҳаваё гу. меоянд. Тамом, ҳаваё гу, халос. О, хай, ҳамо гуфти лангари се ҳарфо меоям, ба худо, секина хеле хамшида қатиш салом мекунанд, тавба кунам, худо, бизӣ мекунанд тоҷикои худмон, мефурӯшанд, ки мисол шиштагӣ бишиштагӣ бинанд, ҳамон рӯз корита минус мекунанд паданалто. Ина бо ина ҳол Я дига бародар, лангари. Я бародар ҳамиҷа чанд бор нависонда, ки Исмоил сураи Алҳама навис, Алҳама бихон. Бародарои азиз, алҳамдулиллоҳ, манам фарзанди инсону, манам мусалмонум, алҳамдулиллоҳ. Вале, бародарои азиз, нигоҳ кунед, мо, бародар, мутаассифона аҳли илм нестем. Ҳамун таҷвидашда хато мекунем, тафсирашда хато мекунем. Мисол, дар пахши мустақим 643 одам шиштагай, ман мехонам, дар ҳамиҷа ягон хатогӣ таҷвидашда мо хатогӣ дорем. Мисол, хатогӣ мекунам, ягон ҳарфша хато мекунам, ягон чӣ мекунам, ин хуб нестай, бародаро. Мега, адабгоҳи муҳаббат нозу шӯхӣ бар намедорад. Барои ҳамин, бародаро. Мисол, шумо нависондесен, шеър мехон, хе ман аки айрӯи китоб, айрӯи чӣ мехонам. Вай ояти Қуръон, ҳарфи Қуръон, бародаро, бояд ба чунон нозукиё бояд хонда шавад, одоби хонданша бояд риоя кунӣ, тем более дар ҷои ҷамъиятӣ. Ҳар худу тоқа бошӣ, хонӣ, иншаалло, Алло бахшанда, мебахшад. 100% рост мегӯӣ. Як одам ман мехонам, таҷвидашда хато мекунам. Ман қорӣ набошам, аҳли илм набошам, мисол, ман таҷвид қати хонда наметавонам. Ман як бор дар моҳи Рамазон, дар моҳи шарифи Рамазон, дар пахши мустақимам қироат кардагиам. Дар ҳами ҳиҷомам шиштум, қироат кардам, як бегаи Рамазон буд. Бовар кунед, ман ай чандин ҷо зан задан, гуфтан: «Исмоил, таҷвида хатогиёт бисёрай, лучше нахон», гуфтан. Вай хубай, барое ки дигаро гӯш мекунанд, гуфт. Мисол, ту ҳам гуноҳи хутай, ҳам гуноҳи ба ёра бода гардан мегирӣ. Аҳли илм, бародарое ки аҳли илман, ман ҳами хел фаҳмондам. Ман аки ман хондан, иним нависондани ҳамина 10 бор шуд, хондасем ҳамҷа. Аҳли илм нестам, мутаассифона, ҷавонӣ кардем даври бачагида. Худо раҳмат кунад мусафеди падар, ма бурда пеши як қорӣ монда кун. Синфи чор будум, панҷ будум, се будум, намедонам. Ҳамун кӯдакимда бурдан, дар пеши як қорӣ мондан. Ма ба ҳазор орзу умед ки хонум, аҳли илм шавам. Лекин ҳамун давра ношигрӣ иними бозиҳои компютерӣ шава. Айхона пула мегирифтум, қоригӣ дарсхонӣ мерам, Зарафшонда мерафтум, мехондум. Охи, айхона пула мегирифтум, хонагиҳо ба амед ки ман қоригӣ хонданӣ рафтам, мерафтум бозӣ компютерӣ, рӯзи дроз GTA бозӣ кардам, Констрай бозӣ кардам, мешиштум ина. Охи, ҳамун давра. Табиат кия, табиат нашнагӣ, чӣ бигӯем, хеле одама. Вақташда, мутаассифона, ман ба Худо афсӯс мехӯрам, ки даврушда ҳамин гапи худораҳматӣ падарма гӯш накардам, нахондем, аҳли илм нашудем. Бечора ба ҳазор орзу умед буд, дар пеши қориё мондагмон ки хона, бачам қори Қуръон шава, аҳли илм шава, не ки нахондем. Охи, мутаассифу ман беҳад пушаймонам ай чиз. Лекин, бародарҷон, ҳар чиз, ҳар чира гуфти, ҳамун гапҳо қассоби худшай, фаҳмидӣ? Ҳар гова қассоби худаш ҳастай. Мисол, ман қассоб набошам, гов кушта наметавонам. Ман қори Қуръон нестам, аҳли илм нестам, ман мехонам, хатогӣ мекунам. Дар хатогӣ ман кӣ ҷавоб метиҳам? Агар пешимон бошӣ, ҳами вала золин мо мегӯем, и беҳад ҳами уҷоли намозу дуруст нест. Вала дол ина зо намегуфтай, уҷоли намозу раво намешидааст. Як ҳарфа гуфти, ту агар хато бихунӣ, и саволҷавоби вазмин дора, мо намефаҳмем иране ки. Яки раҳмати Аллоҳ беканора. Ҳами раҳмати Аллоҳ ҳами қадар бузурге ҳаста, ки бовар ки, дар ҳами дунё ку тамоми мавҷудоти рӯи дунёра, тамоми буду набуди, ай аввали дунё то ҳазрати Одам то рӯзи қиёмат, агар ҷамъугир кунему чӣ кунем, ба як қатраи раҳмати Аллоҳ намебурем. Мо ай раҳмати Аллоҳ бояд ягон вақт наумед набошем. Хато кардӣ, ҳеҷ гап надорад, дар танҳоӣ умед ай раҳмати Аллоҳ ки худомӯзӣ ки ёд гир. Лекин дар прямой эфир, дар байни мардум хондан, бародаро, хатогӣ мешавад. Дар ин байн гап бо ина хай, хубтараш аҳли илм дар ин дарун будаги, сегон бачаҳое ки ай чиз огаҳам, бо ина ва ё гавзананд. Ман ака ҳамиқа медонам, ҳамиқа гуфтам. Ҳамин як савола, бародар, 10 бор шуд нависондаси, нависондаси, нависондаси. Охи, ман як бор чашма ис мекунам, як бор чашма ис мекунам, надидим ин. Ҳамин тоҷики тоҷдораш ки ина кал Сабура мешнаси? Сабура ман ай рангш, ай рожаш безорум. Вай ҳама як ҷо медонам ки вай ҳамо эфири Эсем Шарипов, Бобоҷон дидемш мо. Вай рожа ҳам маълума ки ҳаромай, очхили одамай. Бародар, биё, ҳамун гапҳои зиёдтӣ дар ҳамин бори ҳар ка гав назанем. Чӣ гуфтӣ? Не, не, уже сад ташидам сабчи кал Сабура мешнам, як ҷо мешнам Сабура. Ман ҳамисол 2 моҳ дар ҳамин хели складо кор кардам, фаҳмидам, ки главный душмани мо тоҷики худмона, биз тоҷики худмона, моро тоҷико фурӯхтанд ам дурун. Басай, бародар, биё, дафкам, гапи чапи зиёдтӣ накунем. Не. Дар пиёлам арсиколаи тоҷикӣ ина як чойник чой буд, хӯрдум шудум ша, бо хестим, бо як чойник чой дига дам кардам. И чойник чой ман хӯрдум шудум, ду чойник чой хӯрдум, сета самбуса хӯрдум, як арсикола хӯрдум, дар пешим як уксус мондай, тамом. Ҳамин шапкаи марам хӯрдам. Хушум ба гавзанӣ, ҳаминам нахӯрам гуфта, о дур мондам ша. Гап нест, брат, Алло нигаҳбону, шабои хуш. Давай, Исмоил, ма бро киҷа бисёр гапҳои безеб бисёр сар кардем. То омадани ваёро ждать мекунам, иха гав мезанам, қати бародаро чақчақ мекунам. Хайнам хеле будурани, хай чақчақ кардани, хеле вақта қати ман гузарондӣ. Оҳо, ссылка эфир. Че ма гапҳои бемаънӣ несиндан, танат пашнора итарита паато. Гап нест, брат, алло нигаҳбонат. Дар хона шуда бошӣ. Гап нест, шерина, панот ба худо. Худат биро, ки ман бироварда наметавонам тра чӣ. Ана ин бародар биромад. Кадом нафарое ки бо суҳбат карданед, ссылкаи эфир дар шабакаи телеграм мондагай. О бародарҷон, рой карда будум, таку ина бо як дигар рой мекунам та, шерина. Ина як дигар рой мекунам, иними адрес точно биё бо. Иҷа парковка дора, ака, через карман медрӯӣ. Боз ина роид кардам. Киш телефон та, киш, ина роид кардам. Ин бародар ида қариб омада чӣ? Ака Исмоил, повар дар кор бошад, ҳе бугӯ. Повар дорум, бародарҷон. Билет, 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 билет. Э бародар, нашоти билет пага занг зан, охи дар авиакассам занг зан. Ҳичи нахӯрда буда. Қайрат сағира як чӣ мехӯрад, ки брат вада те ай чай халши даста. Э гап нест, ака, дору доставка мекунӣ? Питерҳо дорум, дору доставка мекунам. Ака Исмоил, хай мо хорем яр, ё расидан. Қариб расидан, хона раве. Расидан, ина қариб расидан. Ака, телеграм та чихе биёем? Телеграма Исмоил Тоҷик нависонен, меброяд. И кал ҷураи мо брома. О брома. Э оз ин омадест я наброен амиҷа. Э бародар, бародар, барои билет дар ватсапи корхонаам занг зан, илтимос. Аи шави ман билет ай киҷо мебинам? Киштаги ай планшет, мланшет. Гуфти гапо компютер, компютер мурдаги ай ама. Даи шави ман чӣ хе бинам охи билета? Салом аз номи бачаҳои Ёвон Сити. Мардуми Ёвон зинда бошен. Беҳтарин суханҳо Исмоил бача мефаҳмдагӣ дар ҳамин сухан, алҳамдулилла, мусалмонам, гуфти ҳамин сухану дар дунё беҳам. Саломат бошӣ. Ҳақ шаурмист дар кор нест, шаурмист нешавер, ман надорам, ки омадеса ҳамун зана қати кӯдакош чойхӯра бераҳм, чойхӯра бераҳмаш. Хая нос мекашиш? Не, нос намекашам, бародарҷон, ман нос наме. Экзамена ФМС ҷои созиш киҷо дай боша? Меган Кубинский дай ҷои созиш. Ман ҳами Красный текстил рафтам, беҳад очередш бисёр буд. Омадестай охи, вай я раҳи дур омадестай, бародарҷон, вай раҳи дур ай, ман дар дигар район, вай дар дигар район, охи ҳамқа дер мебиё, ина қариб мерасан оли. Ака, савобо мегирӣ, саломат бошӣ. Худованд морам барои ҳамин савоб ҷонканӣ дорем. Оли мерам ай пеш билетгирӣ. Гап нест, Зулфиқор, биё. Исмоил, пага ба ҷои ман кор мера. И ман гуноҳи ягон табаккал намегирам, мана ба ҷои хитон кор роӣ накунӣ. Исмоил, чашмо чо кардиян? Чашмомам хеле банг банг мезанӣ чӣ? Э не, бародарҷон, астағфирулло, ки алҳамдулилло, чашмои ман модарзод ами хеле чашмои хумория чашмо. Ман ин чизоро истифода намебарам, бародар, ягон чиша. Сағира намемонӣ хов кунем, сағира намемонӣ хов кунем. Бародар, телефон такаш занг хова, саҳар бо кор намонӣ. Аренда чанд сум месупорӣ? 100 000. Салом ай Ванҷи Боло, зинда боше мардуми Ванҷи Боло, Ванҷи Боло, саломат бош. Салом аз номи бачаҳои Исфарагӣ, Исфараи бостонӣ, Чорқишлоқ. Салом алайкум. Чорқишлоқ да будум, нону намактона хӯрдагим. Шерои нарен, хӯрок тайёр кун шом, брат. Э хӯрок ҳамиҷа ҳастай, самбуса, бамбуса, ҳама чи ҳастай, биёян, иншолло мезанам. Гуфтиу гапо гӯшт сатилда қайла тайёра. Мерам, қайлара мебардорам, сатилда неки билавай гарм каран дар курай бу. Плита милта ҳама киштага, хай хиника метем шуд намеша меги. Ҳай оли биёян кани пурсем. Самбуса ҳаста, самбуса мехӯрам. Касра бировардӣ, бояд 24 соат кор кунад, сару ранги кунда. Э дига нафаҳмидем, ака, шав хов намерем, мешинем, билет мефурӯшем. Бародарҷон, то соатҳои 12 яга кор мекунем, сару ранги кунди гӯшмайдакунӣ мега. Задагӣ мурдагӣ бовар кун, астағфирулло, ки бародарҷон, туҳмат накунед. Чиро туҳмат мекунед? Аллоҳи болои сар шоҳида, ман ин чизоро истифода намебарам. Чашмои ман ҳамин хел ай худаш охи, бача, ҳамин гапа ҳамат мана мегӣ. Охай чӣ кор кунам, Худованд мана ҳамин хел ҳаст карда охи. Алло. Алло. Ҳар душа чор мекунам. Оли кара нависан, ҳар душа чор мекунам. Ами касе ҳақорат кунам, ҳамҷо удалить мекунам полный. Бе ташвиш. Э, бе мана занг зеса расидан чӣ, бародар, я минут. Алло. Ҳола бака. Ҳами пешдардӣ? Гап нест, шер нари, ман буромадам. Я минут, динам буромадам. Гап нест. Расидам, бародаро, иншолло мегирем шуна. Инҷо дар беста. Эфир да бестен шумо, ман дар ои кунам, биёрам шуна. Е, чизои хурдагӣ ма ҷамъ кунам, ки талхашон накапад. Наган ки дар иҷо одам бисёри шиштагӣ да. Ои тене ки ҳамаша худам тоқа хурдагиам. Як маҳшар чиза шида дар пеши. Як хурдам да медурам, аюд мебуро чизаро ҷамъ кунам. Инҷо дамон, ин пара дамон шумо. Инҷо дамон. Дай сука, чиз шӯрай ба ном ялло. Нафасим гирифт. Эй, бача. Чиво сумко вазмина, ки нафасат мегира бардоштанда. Бача, дай. Дай сумко. Дай сумко чия, намедонам. Қадар сумко. Э, бача, бисёраи оли хичон кай мебиён? Ана му дари якум, ваиш, ваиш, ака, ваиш, ваиш, ваиш. Ана му якум дар то охирон амуҷо. Салом алейкум. Э, бачаи, и бору банда бин. Ай, сумка кашида ҳушум рафт. А реально инчо я сумкау як маҳшар чиз шура. Оли хучон омадян, хучон ай қафо омадесян ба дигари мошин. Намедонам, охи, биёян оли, оли хучон омадян. Не, нишон наметем. Чӣ нишонаш метем? Ҳаминҷа мешина, чақчақ мекунем, руша нишон наметем. Ман девона шудам, рӯи ве нишон метем. Канши инҷа, брат, чо карӣ? Номи чи ай? Умед. Ина ин бародар Умед. Ута нишон натем, дар эфириё нишон тем, нишон натем. Бинанд мардум, ки ин шерои наранд дар байни тоҷико. Охи, ин бародар, Аллоҳ падару модарша раҳмат кунад, шава шав нагуфта хес ай ҳами эфири Бобоҷон биромадӣ. Ина хоб будӣ хонада ё ягон ҷода будӣ? Хоб будӣ. Ина бародар ай ҷогӣ ховуш хестак, хес рафт пушти ҳамун вагон. Ина ҳам бародароро сумкаҳошона ҳамаша дар мошинаш бор кард, омадак ва ё ай қафо ба дига мошина. Бо уҷа бачаҳо бисёрӣ рафтагианд. Дар ҳамин сумкаҳо чия, намедонам. Охи, мо ака ҳақ дорем сумкаҳои ина беиҷозати ва чӣ мекоем? Гараҷ ё хезм ва ё наомада сумкаҳоро кофтукова сар кунам дар Санкт Петербург. Не, ташна на иҷа, бародар, асикола ака иштиё чӣ хела? Хезм я жарбар кунам? Э, шерина сухан ки, ба худо, мехезм, гуфти гапо, юбка мубкамо мепӯшумам, қавқоте мехӯрем, ки дар ҳаётат хӯрдагӣ нестӣ. Кай бин буда, бра. И бародар, Аллоҳ падару модарша раҳмат кунад, шери нара. Ана ина тоҷик меган, Аллоҳ раҳмат кунад. Ана ина мусалмон меган, бародари мусалмон меган ина. Як бор нишон меша, биёем, мардум да як бор нишон. Ай ҷо меши? Ин бародар айстаравшан меша. Ина салом гума. Салом алейкум, Аҳмада. Э, шер инара шиносен, чеҳраҳои қаҳрамонҳоро шиносен. Ино қаҳрамонҳои мардуми тоҷики худмонанд. Байни мардуми тоҷик, да байни ғарибода инора қаҳрамон мегӯянд. Шава шав нагуфта, рӯза рӯз нагуфта мехезанд, меранд. Мардуми Истаравшан, ному чия? Ҳазор раҳмат, мардуми Истаравшан, ҳазор раҳмат ба падару модари анами Умед, ҳазор раҳмат ба шерои нари Истаравшан, ки шаба шав нагуфта, рӯза рӯз нагуфта, намояндаи маҳаллаи шумо, намояндаи гуфтиу гапо, фарзанди тарбия кардагии шумо дар хизмати мардуми тоҷика. Шери нара, саломат боше, бародаро. Ина ҳама ба номи худо гуфтиу гапо, саломат бошӣ, раҳмат гуфтесиян ҳама, ака. Ина, ба худо, ҳама раҳмат гуфтеса, ака. Ина Аллоҳ, падару модар ҳаёт ҳастанд. Аллоҳ Худованд умри дарозшон тия, дар дами пириёшон Худованд осудаи ҳами тура бинам, бародар. Хизмат карди, шерина. И қасумкара оваран кори ҳар ки нест. Ман дан дар томҷур нафасум гирифт. Ай, ман хӯрдагим, бародар, бисёр хӯрдум. Ман инҷа анамана намекардам, ами уксусам мехӯрдум. Аки Исмоили, арсиколара бераҳша бите. Мехӯри ягом арсикола, брат? Инум инҷа дарои ки любойша гир, биёди каса хӯрем. Манам нафасум гирифтеса. Биёр якча луч, кадомеш маъқул айта, аввалша гир, биёр. Зардай, савза биёр. Фа оё наомадия? На, я об битиен шанависонда. Она биёши, бародар, на заданги. Ина арсиколара бераҳмш, арсиколаи бераҳмша выбор кард. Раҳмат, зинда боше, шерои на шибради чақчақ. Чӣ кор боро дидаи ғарибиё? Хирург, машаалло. Дар киҷо? Ягон больница хирурги? И бародармо хирург будай, Аллоҳ раҳмат кунад. Маринскида беҳтарин. Гражданство и Россия, машаалло, беҳтарин. Фарзандоро хуб тарбия кунед. Фарзанда аҳли илм кардӣ, фарзанд ба савод шуд, фарзанд тарбияи хуб гирифт, раҳмат мешунавӣ ҳам дар хурдид, ҳам дар ҷавонид, ҳам дар пирид. Фарзанди хуб боғи падар гуфтагиш мисоли иними бародар дар и бародармон хирург будай, хирург. Ина падару модар ба ҳазор заҳмату чӣ хононданша, соҳиби илм карданша. Мединститут хондагӣ худмона ё ҳамиҷаро хондагӣ? Падару модар ҳамиҷаам ё уҷа Тоҷикистонда? Машаалло. Гражданин Россия, ҳама ҳуҷҷато Россия. Беҳтарин, беҳтарин. Ина, бародаро, фарзандоро хуб тарбия кунем. Камкам занг занед, чем арӯсоро занг задана, чем занакҳои бегонаро занг задана, камкам занг занем, бачаҳотона дарсошона пурсем, рӯзномаҳошона хабар гирем, баҳои чанд гирифтӣ гӯ. Саломат боше, саломат боше. Ина акай Бобоҷон ховай, ба фикрам. Акай Бобоҷон, шери нар, чӣ хел соз, тенч, хуб? Хов рав ту, иҷа мо сумка кашида шинем. Арсиколара бераҳмош, Бобоҷонам бераҳмош. Дар киҷоӣ? Э, ина бародар, ина и оилаҳоро сумкаҳошон оваранд. Ин бародар, и бародармон шаб эфири туда хоб будай, дар ҷоги хобуш. Вақте мебина ҳами гапи чапа, мехеза, мошина заводить мекуна, мера, ҳамун пушти дар сурат гирифт, роҳӣ кард ку. Ҳамин бародар буд. Ина ҳама лоқулапара бор каран, гирифтан, оваран. Инора ҳам садқашон шам, лоқулапашон чанд. Ана ҳоли худшон наомадиянд. Занаки Москва будагиам ҷобаҷо шуд беташвиш. Э, машаалло, ина ҷура. Ина майда майда рафта истодем, алҳамдулилла. Ина, бародаро, алҳамдулиллоҳу, занаке ки дар Москва беҷоу чӣ буд, ваям. Можно включать лампочку? Я гуфтам, и занакам ҷобаҷо шуд беташвиш, ҳамаша ҷо карам беташвиш. Ина ҷура, бо чӣ ҳоз ино омадестиям ба дигари. Бо қати бачам омадодам. Худованд анами хел фарзанди ба имон шава, солиҳ шава, хизматгор шава, дар рӯзи пирё дастгирит шава, дастгирит шававу ҳамин фарзанда хуб тарбия кунӣ, иншааллоҳ, роҳат ша мебинӣ. Ин бародар хирург будай, я одам несонда хирурга бераҳмш. И мардуми худо вақто шуха, мардуми мо шӯхтабиятанд, ҳарчи ҳарчи шӯхӣ мекунанд. Бале, бале. Биёян озӣ, яъне биёян ҳамиҷа, чӣ гапае мефаҳмем ҳамаша. Набруай эфир, ози биёян иҷа, гуфти ӯ гапо разбирать кун шумо. Беҳтарин, беҳтарин. Ҷобаҷо кардем, алҳамду. Телефон зарядш мурда буд, заряд задам, бо заряд чӣ кардам, ҷобаҷо кардам. Не, ака, ман блогер худам шидам, дига гудак. Омадану ино омад, яъне ино ман неке рӯшона нишон наметем, ака, биёян, иҷозат гирем. Не, ҳам шавҳарша нишон ти, тамом, мардак нишон, тамом. Дар хизмат Худованд падару модаратонро раҳмат кунад, хизмат зинда бошед. Биёед, апаҷон, ассалом. Молодец, ассалом. Э, гоҳ гоҳи бачам ай ман дур боша, гиря мекуна. Баъд ина и тарафу тарафам гоҳ гоҳ қатӣ мебармаш. Биёд, апа, салом алейкум, хуш омадед. Гузаре канем. Не, ман айфонам, я Самсунг дорум, 3 сол шид, алҳамдулилла. Термус иноро би, и чоя бераҳм шави. Акай Бобоҷон, ина термуса бераҳмош, нигоҳ кун. Кани? Ҷура термус шуда, дидӣ? Я ҳафта чои корхони ман аста. Ман аз чой танқисӣ намекашам. Тамом. Гузаре боло, гузаре, апа, гузаре боло, гузаре. Саломат бошӣ, бародар. Бародаро, кадмер гап заданӣ, ҳамун метрои Люблино ҳиҷома биед, суҳбат мекунем, иншоалло. Суҳбат кунем. Буро боло, гузар, бачаҳоро ҷо те. Бале. Апа, биё. Ман телефонам заряд надорам, ман бояд, ман соҳибхонаам, боло мегзарам, боло нака ки ҳа, Исмоил бари боло гузашт худаш. Ако, телефони ман заряд надора, ман телефонма дар заряд мондагиам, ба ҳамин хотир бари боло да худагиам меҳмонора. Э, бародаро, худованд хайртотия, бас кунед, илтимос, иқа фитнаковӣ накунед, бие сарҷамъ шем. Ин ҳамин бародаре ки дар пахши мустақим ҳамроҳмон буд. Беҳтарин. Падари ҳамин кӯдакое ки ҳамин ҷо омадагианд, ман рӯи кӯдакҳоро нишон наметем, рӯи оилаша нишон наметем. Ҳамин бародар худаш, араи бародарое ки дар инҷа хизмат карданд, акаи Умедҷон аз ноҳияи Саравшан, тоҷики худмони, бародармон, беҳтарин инсоне ки аз ҷоги ховуш хез хизматкунӣ рафт. Ай бародар ном чи? Акаи Қурбоналӣ. Ин бародарам, Аллоҳ баракатш дия, хизмат кард. Хай, сар мекунем. Бародар, хуш омадӣ. Вазъият соз, ҳама хуб? Кӯдако чӣ хелам? Ягон самуса як боша, ягон онҷо самуса кидан, анҷо хӯрдан. Сози, ака, ном чия? Соз, ҳама зур. Чӣ мушкилӣ дорӣ? Мушкилимон ҳамин ку дарс хондан ва мо кор кардем, ҳамин чиз гап задем. Ихебеки рутова истарак бе истарак. Ина гав зана, акай Бобоҷон, худо чӣ саволе дорӣ, додан гирша, гав зана. Не, яка, ҳамун дигар савол чӣ дорем? Якара фақат қатиш суҳбат ка, ҳамун чиш биге, ҳамун билет милети кӯдакоша бигирем пага, иншоаллоҳ, бизана бирава айдими кор. Пага рӯзи якшанбе как раз я эфиракш мекунем, ҳамун суми билетша ҷамъ мекунем, ҳамун худ арзону галун скидка хати бигири, оишку бираван, худш айдими бо кору зиндагӣ шава. Бобоҷон, билета ман нуғотӣ дидам, ин ҳозир бо планшети ман дар онҷо заряд надошт. Билета дидам, 92 725 рубл буд билети худаш, билети оилаш, билети кӯдакош, 92 725 рубли русӣ билета дидам. Бо вақте гирифтанда бо хутам вай мекунам. Нашоти кушодани сбор, мисол, сбор мекушои шози иҷа бачаҳои дар шаҳри Санкт Петербурган, инорам гуфтесиян, хел хизмат мекунем, иншоалло, хизмат мекунем. Не ки худат сбор мекушои карта. Не, як шав шояд то саҳар ҳамҷа ҷамъ гириш кунан, иншоалло, ҳам 100 000 битиянаш, билет гира рава. Мақсад аз ин ки ма сбор давом кард, боз ҳам мегӯм ки ман эфир бига эфир, видео бига видеош мекунам, не ки илтимос, дар картҳои худшон, ки ман ҳами гап чапи мардум безор шудам, ман ки ҳеҷ гоҳ намондам хидмат, иншоалло. Мо омадем як ҷо, Русия бака, гуфтан ки документ мекунем. Гап ихе буда, коротун нағзай созай, гуфт, сеназур кори метем, гуфт, бо оилавӣ биёем. Мо омадем, гуфтан ки э, документ участковый, мо пул метем. Фаҳмиди, ихе ман гуфтам, ака, документ надо, дар кори ма дар кор нест хоб. Гаш гуфт ки документ наметем. Ана ба ҷои хобмона ҳисоб кардам, 18 рӯза 20 000 чанд қара гирифтам, ана гирифтам, хӯрдана гирифтам, ростига бака. Гав задан гир, аки Бобоҷон, қатиш гав задан гир. Ман даи хоҳарако пиёла миёла. Тамом, тамом, ҳо. Ягон чиза хӯрам, ту гав задан гир, чӣ саволе дорӣ? Чи чи ами ака чӣ ном дора? Насим, Насим. Оли бо камерара тарафи худаш. Мегӯм ки ака, ака созӣ, ака, чӣ ном дори худат? Насим, Насим. Худованд нигаҳ дора, ака Насимҷон, моро инҷа аминият наша, як модари дигар омадем, дар инҷа ҷобаҷо кардем, инҷа Исмоила фармудем, шуморо ҷобаҷо кунанд. Хаки пасти баландӣ ба сари ҳама меояд, ман намедонам история, илтимос, историяи хоҷагии зиндагитонро гам назан. Ҳами муҳим ҳам фарзандакотан дар ин хинакитана иншоалло ҷамъ мегир мекунем, роҳӣ мекунем. Фақат як картаи Сбербанки худтона биё ва ягон рафиқтона биё, бумон ранги ҳамон бечораи бачаке ки карташа мондем, оз дабалош мондем. Оз чанд сум ҷамъ шида ҳамай? 6940 рубл. 6000, алҳамдулилло. Ба ҳам хотир ҳаракат кунед ки Иншоаллоҳ, роид мекунанд, ҷобаҷо бура, айдими корака ҳуҷҷат пуҷҷат дорӣ, баъд патент мантент соза худат. Не, мо дар ҳеҷ кардагӣ нестан охи, ба ҳамон хотир Не, охай просрочный ша боша, ҳамҷа бура, граница пересекать ки, биё, кор кун, иншоаллоҳ. Аку ин мардум ҳам як ҷамъ мекунанд, билети фарзандотам иншоаллоҳ рой мекунанд. Дигар деми мо шуморо намегирам, гардан хуб. Ҳамин граница рафтанда мерем яке. Охи, беҳуҷҷатам гашта намешава, беҳуҷҷат нагарде дар ин вақт. Ба ҷо шида. Иншоалло, ҳам Исмоил ино ҳамҷа ҳастанд, бачаҳое ҳастанд, граница мебаранд, ба гарантия меёранд. Ак намедонам чанд сум мегиранд. Иншоалло, роид мекунанд, меяд, ташвиш нашед. Нашоти граница шиҷа ай ҳама хубуш билет гира, Челябинск пара рава, ай уҷа такси қати рава биёя, вай хуб аша, чен таксиҳои раҳ қати ра. Ҳамуҷа бачаҳо хари гуфтаи содиям, ки ҳам бедорош ки як карта бумоне, ҳоз ягон сум партоян, ҷамъ кун, чӣ мекунам? Ман карта мега надорум, ин мега карта надорум, ман картатон вообще надорум. Ҳозир пула дар ки ҷамъ кардем? Эш. Ҳозир надодак пулта. Перевод мекарда ягон ин бачаҳода, перевод мекарда ягон чизохи. Чӣ дод? Ман гуфтам, ман ҳозир мебурам, гуфтам, лекин пул кор кардаги мора ҳамаша. Пули мардум ҷамъ кардагира чо надодак? Ҳамон пага русия метия, 6000 чанд сум ҷамъ шид дода Исмоил, саҳарӣ метиян шу. 6000 чанд сум ҷамъ шуда, саҳарӣ мепартохтан шу. Ай бинеда, ака, соз ҳама дигар. Хуб, бародаро, охир ҳамҷа мегӯяд, ме пага рӯз шавам то саҳара бесе. Алҳамдулилло, ҷошон мекунем. Иҷа ҳоли бачаҳо бо квартира исусу гуфтесиян, ягон чи дар кор нест. Ҳамн я илоҷ ки пулшонро ҷамъ куне, ана билетшона харанг занан, раванд дальше, мисол, ай қафои кору шава, мардакам граница. Бародаро, ҳозир мо дар ин шави одамам камай, ҳозир ҳечи гуфтарам наметавонам. Ҳозир шумо мегӯед картамоне, плюс минус, алҳамдулиллоҳ, якам даҳаму ҳамин 10-11 ҳазорш ҷамъ мекунем, ҳамин 200 рубли, 100 рубли мепартоем. Ҷамъ фақат бисёр ҳозир молодёжь бедорай, астани ҳама шояд синни сол рафтаҳо хованд. Ба ҳамон хотир як картаи соз биёванд, гарантия биёванд, ки ранги акай бечорае, ки имрӯз карташон дабало зад, тутарӣ нашавад. Не, не, ҷаноб Исмоил, ман ягон чи намемонам, ман безор, ман карта нам надорум, ман ҳеҷ карта надорум. Ман да Сбербанк 5 сол карта наметияманда, Тинькофф 10 сол. Ман ҳама чи ба маҳкам надорум. Ай пага я илоҷ ки, акай Бобоҷон, алоқа да буро, бо бин кору боршона баш, алҳамдулилло. И акай шаҳри Ҳисора, я Ҳисор. И бародар Ҳисора, хай, даи кор дар сари ҳама омаданаш мумкин ай. Тамом. Пага эфирш мекуна Исмоил, дами эфири Исмоил сарҷамъ медурем, дарав ҷамъ гириш менем, билетша мегирем, хуш омаде мегӯем. Вай 27 000 гуфт буда унҷа. Вай 23, 27 000 не, 23 000 гуфта буд. Вай қашай худаш буд, бечора, унҷа гуфта буд, вай да бало надозӣ. Чӣ бечора? Ман дар кадом ҳолат, Исмоил, турам ҳози бечораи бес, оли гӯш ки, дӯстам, як ҳолати ка турам бечораи ҳисоб мешавад. Ҳамин мардака ай кӯча гирифтӣ, на нигаҳбиниш дорӣ, худо накарда накарда пагаи саҳар мехезан, дар бало мезанӣ, ҳанти мешавӣ бечора. Ҳамун мардак як рӯзам раҳш дод, як моҳам раҳш дод, ним моҳам раҳш дод, Кор мекард. бечора ҷобаҷош кард. И даоҷа кор Не, ма ох кор мекин даоҷа. Чӣ? 3 моҳ будай даоҷа кор мекардян. Мегум, раҳш дод, ҷобаҷош кард, имрӯз мешава бо гунаҳгор мешавад. Чӣ хел бечора ҳисоб нест? Пулта гирифте? Чанд моҳатона нагирифте? Қарз. Қарз боша, э, зиқ нашав, нашуд, пул дод, иншолло. Э, бародаро, мо ҳамамо мусалмонем, ҳамамо тоҷикем. Зачем ҳамҷа миллатпарастӣ? Чикор кунам, акай Бобоҷон? Ҳа? Чикор кунам? Я то пагара сабр кунӣ, ака, даи шави одам кам ай, ҳам ҷамъ ҳам. Агар картарам биёбем, бимонем, ӯ 100 000 ҷамъ намешавад. Соат 3 шаб ай, мо инакози занакора ҷобаҷо кардем, ина рафтаестем. Иншоалло, пага, пага рӯзона соатҳои 2, 3 медурои эфир, манам медуроем, иншоалло. Ягон картане ки биёӣ. Акай Бобоҷон, ман дар зубори мекушодагӣ дар эфир гуфти ӯ гапо ҳамиҷа. Да, ҳами эфир ку, як дар пешат бишина, як карта ҳами ягон кас биё, бомон. Як бачаҳоям кӯча пиран, охам бачаҳои як кас да карта ҳама ҷамъш кунӣ, билет бихари, хуш омадӣ. Шарт нест, ки сбор пуборҷа хуш бошӣ. Гап нест, бародарҷон, давай, хобои нас, хоб ку баъзр. О, ака, мора майда майда рафтем. Акаҷон, зиқ наша, ҳамаш хуб мешавад. Ташвиш оли, сад намуд ба ақл зангит мезанад, сад намуд мнение пайдо мешавад. Пасти баландиё ягон кас дар ҳақиқатан кӯмакат кунад, бига: «Акаҷон, эфир дига набуром, ман билета мехарам», биги: «Аз барои Худо бира, машоалло, беҳтарин мешавад». Агар ки не, акаҷон, иҷа биё, кӯдакота хонаи ман бар, иҷа биёр, не хта аз онати дарав, дар ҳами хинаки теники, ба ҳами ҷӯши танат кӯдакота рое, ки ба худат кор кар, дар ин зимистон азоб мекашӣ беҳуҷҷат. Ҳозир ҳеҷ кор карда наметавонад. Ой, вазъият безеб. Айгиҷо ҳисоре, акама, бугӯ. Айгиҷо? Айгачак. Чакш киҷо? Гачак. Короче, ай Гачак. Ай Гачак, ай Гачак, ай ҳамунҷа. Ай Комсомол озе. Комсомолский озе. Э, бародаро, стай да ҳаминҷа находа, ҷои мо набошад. Ин марди мо ҳарчи мегӯянд, лабай гӯш дорум. Не, ман ба Сомона автора ягон чи намеши, ман намеш Сомона авто шуда. Муҳим нест аз ки ҷой, муҳим то что тоҷик аст, тамом. Миллатпарастӣ дар кор нест, бародаро, ҳам як мусалмон. Ҳами эфирен мардими Санкт Петербург, бачаҳои Санкт Петербург, алло нигаҳбонтон. Кадом нафаре ки нав дар рақамҳои ман занг задену хизмат мекунем гуфтену дар хизматем, пага биёен ҳаминҷа, бе видео, бе ҳичи, ҳаминҷа биёен, бинен, ай пеш хизмат, чизе хизмат мекунем, хизмат кунен. Гуфтию гапо ягон чизи на я одам нависон, ки ай дар хизмат вай кард. Кадомет хизмат кардем, биё хизмат кунем. Бита ҳаминҷа Қуртобхони Исмоил Тоҷик да дадрини ҳаминан, иншолло, ягон ҷо намеран то рафтаншон, ҳаминҷа гиселшон мекунем. Кӯдакош мекунанд Тоҷикистон ба якада чор тараф чӣ кор мекунад. Ин мардак, ай мардак ба мушкили худша худаш ҳал кунад дигар. Мо ина мо пушти мардака намегирем, мо пушт барои о хотири ҷияно, ба хотири Ман як ҳолат бигум, Исмоилҷон. Го ман ҳамин зиқ мешавам, вақте ягон кас дар кӯча мемона. Ин хеле занг задӣ, ки занак дар кӯча монда ё худат Москвада сон мегем, ё ки намо занг мезанем, Исмоил дар Санкт Петербург, фарқ надорад, дар Казан, дар ҷое ки боша, ягон зани тоҷик ё ки ягон хоҳар бародари тоҷик мушкилӣ мешавад, миннат накарда мерем, хизмат менем. Агар ки накунем, бибин, ё Озорбойҷон, ё Доғистон мега: «Вот это таджичка, вот это таджик или кто там, ами другой нация». Агар мегирам, я видео мекунам, блогеро мурдиям, дар ҷое ин мардака сбор кардем, дар қаврои я ҳаёт гам мезанем. Ба ҳам хотир мегӯм, ҳамин ҳоли ҳамин кӯдакҳои ҳамин бародар пака дар дасти дигар миллатҳо нағалтида буда, хидму дарак ёфтем кардем, алҳамдулилло. Ба ҳам хотир бояд кӯмак кунем, роиш кунем, тамом. Ягон кас дар сараш назана: «Акаҷон, биё, дар иҷа бес, бира, кор ки, зиндагита бар». Не, ба ҳамин беҳуҷҷатан ҳамаи я ҳуҷҷат кардан қариб 300-400 ҳазор дар кор. Ба ҳамин гармӣ тана билет шо биги, бирам ба он хона бивӣ бобиша, то баҳора бо Худованд почоай, бирава, худаш кор кунад, тамом. Правильно? Аҳа. Ана мехел, бародар. Ая, бор дига ҳазор раҳмат мегӯм ба бародарое, ки хизмат карден то ин вақта, дар иҷа суханҳои хуб нависонде. Ҳазор раҳмат ба ин бародармон, ба ин бародари дигарон, акаи Қурбон, акаи Умед. Ин бародаро шава шавна гуфта, соати 2:47 шав хестан, гуфти ӯ гапҳо, иҷа омадану ин қадар хизмат кардан. Алло падару модаршона раҳмат кунад, дар номаи аъмолшон нависта гардонад. Ана, ҳазор раҳмат ба падару модаршон, ки шермардоро таваллуд кардияну ба воя расондиян. Гуфти ӯ гапҳо, тарбия дуруст додем. Як бор дига мегӯм, фарзандотона тарбияи дуруст кунед. Фарзанд ки тарбияи дуруст гирифт, иншаалло, дар пирӣ хор намешен. Иншаалло, фарзанд як ҳаёт барои шумо линча линча раҳмат мебиёрад. Лекин тарбияи дуруст ки накардан, немихе як ҳаёт лаънат мефаҳмену ҳақорат карда мегардамтоно. Ба ҳамин хотир як бори дига ҳазор раҳмат ба ҳамаи он нафарҳои хизмат кардан. Акаи Бобоҷон, алло нигаҳбонат. Ман акаи эфира мекушум, ҷура иҷа бо гапу чапи мезанам. Инора. Боз кунам, чӣ гапа иҷада? Адреси чита бугу, адреси ҳамо ҳиҷомата як бор бугу. Охай, зиндара раҳ мега Исмоил, ҳамун бачуроро меги, падару модаршумо раҳмат. Э, мардакои хуб, раҳмат асосанди одами зиндара мегӯянд. Зинда умед ба раҳмат дора. Вай худораҳматӣ одамои мурдагӣ ва ё чизе ки дар зиндагишон кардан, ҳавай бурдан қатшон. Ха, як ҳафт дуо кунем, Алло агар қабул куна, ҳавай барошон раҳмат одами зиндара. Мегум, адреси ҳиҷомата бугу, мегум. Ҳиҷома метро Приморская, Железноводская 68-да. Чува ҳиҷомагирӣ мебиёӣ? Ҳамин бачаҳо нависаи содиянг, ҷои қуртобхона даг ҷой мега. Даҳани дари метро Приморский, сеюм линия. Иними ай дари метро мебирои, рӯ парутон як доми баланда, иними ҳамун подвали ҳамун дом. Гуфти ҳамун гапо, ҷои Исмоил, ҳамун даҳани дарда биён, сурат вай нависонда, қуртобхона Исмоил, парикмахера, парной мясай, ҳамиҷа ҷои ман, ҳамин даҳани дари метро да. Я 20 метр нестай ба метро ранем. Хе, ай дари метро мебирои, мебини ҷома, Бургер Кинг, рӯ парои Бургер Кинг. Карта як шарта, баъди эфир нагзараш, бугӯш ки акаҷонам, карта баъди заблокировать мекунем, барои ки ёз инаи занакое мондем бечора. Хай, гостиница ҷобаҷош кардем, ҳамаша тенҷ кардем. Баъд бо занг задем ба аҳли байча, гуфтем ки акаҷон, мо эфир кунем, бояд ҳамин модара Тоҷикистон рӯя кунем. Мега, мо ҳам бояд эфир бороем, хоҳартона чанд акаву додар дошта. Э, не, акаҷон, чи дар кор гуфтам, мебирориш, мо даракша меем, як ғот ҳуҷур кардан ҳар чаҳор. Рӯзи 5 ноябрда билети ами гудакои ами акара ман дидам, қатъи оилаш 92 725 рубл шуд. Одамое ки авиакасса дорен, чипта мефурӯшен, ина ман нархи билети аминора гуфтию гапо, дар базаи ман, дар авиакассаи ман 92 725 рубл. Рейси Сомон Айрай, 20 кило багаж дора, 7 кило ручной. Агар ягон бо аина арзон гирифта тонен ё гӯен ки не, авиакассаи мо арзонтарай, марҳамат, ина гирен, бародаро, мо пула дар шумо мепартоем, чиптаи ҳавопаймоша харен. Бо наген ки Исмоил ҷонканиш барои билетаю, барои фалону фалон. Ҳами кадоме авиакасса дора, чипташа, чиптаи ҳамин нархи ман гуфтаги арзон боша, тап ҷошта билети ҳаминора гира, бе ягон вопрос, бе ягон дилагӣ. Фаҳмиде? Нархи билет 92 725 рубл нишон додисай. Охо, вай ёзи уҷа агар 100 000 хате бия, 120 000-ам ҷамъш кардан дар ки раҳпулӣ туда бран додан, ко уҷа бран ба ҷошо ҷобаҷо кунан, рӯи сума иҷо дорам бечоро. Бе туда брат на. Ҳозир ам такси мешуниш, магарам сумушси ба аэропорта бараш. Ай уҷа дар Душанбе пурмадан ба хонашро бираванд дар мошин, дар Ҳисора, иҷо ба Ҳисора. Хай, бо аки корои бора худат медонӣ. Ман нархи билети хидма гуфтум. Ягон кас ин билети арзон ёбаша, бо ина марҳамат гираш. Бародарон, нигоҳ кунед, ман я одам наисода, панҷум числода 37 000 ман ҳамин рӯз дидум. Бародар, гӯш кун, 37 000, 2000 раҳмат. Ман тира як бори дига мегӯм, гӯш кун. Зан шай, як духтараки дигаш 13-солаи, одами калон ҳисоб мешавад. Ду кас одами калон, чанд кас дига ҳам бомада, се духтараки дига ай 2 сола боло, се духтараки дига ай 2 сола то 11 сола рафт. Ду одами калон ҳисоб мешавад, сета кӯдаки миёна. Нархи билети ҳамаш якҷоягӣ 92 725 рубл. Фаҳмидем, бародаро? Ай ина ягон тад агар билети арзон ёфта тонен, марҳамат. И бародари нависонда, 37 000 беҳтарин. 37 000 дошта бошӣ, ягон зубор мубор накушоиша, ягон чи накушоен. Агар ҳамин билети ҳамина 37 000 да ту гирифта тони, ҳамун 37 000-а ман айкиси худам дар шоҳидии ними мардум, дар шоҳидии ними одамо мебурору метем, ҳамун 37 000 да билетша гирава. Ина, бародар, мо чӣ кор кунем? Худованд ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад. Ҳар чӣ мекунем, ба хотири Худо, ба хотири миллат мекунем. Касе фаҳмид, алҳамдулилла, нафаҳмид, инҷа ҷакидан мегирад. Иншаалло, пага ҷамъш мекунем, ташвиш наша, бародаро. Мега, шумо худтон хизмат намекунед. Охир, Исмоил, фаҳм минат накоз, ман агиҷо хестум омадам. Худа чӣ хизмат кард? Соат 3 шаб ё хизмат нестанд ин мардум? Я одам расонда, 117 000 билет шидай нархаш. Ина я одами дига билет чи 117 000 гуфтиса. Хеле баақл буда и одам. Хай, авиакассаи ман да ҳамин қа нишон додеса, бош шумо бинед алчиша. Саломат. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Худо хайртон тия. Кӯдакора хӯрок додем, самбуси иҷа самбуса буд, бурдем, як термус чой хичон оварян, ҳамин чойшон қайта ман да надодан иқа. Ду чойник чой уксуса дам кашим қатораш. Э, шӯхӣ мекунам, бародаро, ҳама сада, иншаалло, ягон чи переживать накунед нашоти и чизош. Бо иншоалло мо дар хизматем. И бародарам ҳастайн, и бародаро иншоалло хизмат карданд. И акиҷо омади худо? Ман Бубида зиндагӣ мекунам. Расише? Муринада, Муринада. Муринада? Мурина ҳаҷо дура? Хонаам ҷай не, наздика. Наздика. Ҳай, ман эй, ман қатъи бародаро як чақчақ кунам, эфира кушим кардем, ман гапҳои паси экранира пурсум, шона чӣ гапай, давоҷа чиай. Бо иншоалло алоқа дорем. Ҳамашан. Худо нигаҳдор. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салом, майли, давай. Панотон ба Худо, бародаро, 583 нафар, пага эфири Бобоҷона ждать кунем. Дар эфири Бобоҷон пула ҷамъ мекунем, иншоалло, билетшона мегирем, роҳишон мекунем, мера. Ман на сбор мекушом, на сборкушом, на гуфтию гапо, ман бахт кардагим, 2 сол пеш сбор мекушодам. Ба ҳамин хотир, хоб, панотон ба Худо, ман қатъи ино кани як чақчақ кунам, ҳамаша фаҳмам. Зинда бошем. Соати кори аз соати 9:00 сар меша то соатҳои 23, 24, 25, 25 намеша. Яки шава. Ҳамин хел намепурсам, бародаро, мумкин иҷа ягон гапи чапи дига боша охи. Ҳозир дар эфир мепурсам, баъде занозанӣ сар меша, то анамана мекунем, мерем, нараве вагони ҳаваи дартия ягон гапи зиёдтӣ шава ага не. Барои ҳамин мо паси экран мепурсем, паси экран иншоалло ҳамаша ҳал мекунем. Гап нест, бародаро. Давай.